Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Созен, тенҷен, хубен, мардум? Шкафто. Гулоба хеле мемон тоқилан, хеле метоа пешаш. Гуманам ҷашт. Ай бармия. Эй, деҳқон, ай бармиям сафеде. Тоҷикона. Нонора диден, нонора. Нонои тоҷикона. Тоқи тоҷикона. Ҷома тоҷикона. Қурутову тоҷикона. Музикаш тоҷикона. Товти. Музикаша пас кар. Не, товти ухи. Пас кар. Пас кар. Ам тобутаю не. Пас кар. Я лайк монда мега рақс кунам. Э, бачаи эфира ман сарғанӣ мекунам. Салому алейкум ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алейкум салом, хуш омадед. Нони тоҷикӣ. Нона диден, чӣ хел нонои хушрӯи, зебои, болаззаи, килчаи ширдор, килчаи шир. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ва алейкум Он салом. чойник кунед, чой дам биёр. Чойник пахтада. Ака, чӣ хеле? Чӣ? Хоб, хуш омадем, бародарои азиз. Ҳама каса хубен, созен, тинҷен? 27 нафар. Саломатиётон хубай? 27 нафар. Алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Давлат. Дар О. пешит кияй, ранги кӯдако задестай, рақс даъват дора. Як додараи. Чӯдам кам ҷа пиёла. Маҷбурш кунем рақс кунам. Чӣ ҳол дорен дига, э мардум? Музикаш ҳама Э, мемонад. биё, бахта, як чой дам ку. Онум чойник. Ҳар куҷо ки хоб кардам, хестам, ҳар куҷое буд ҷои зистам, ин дили ман манзили ёди ту буд. Хоб, бугӯш як худаш рақс куна, мега, бугӯш як худаш рақс куна. Салом, ака, ҳамун репер чӣ шуд? Ба бачаҳо чо кардан? Айкидат кард ку бачаҳоро? Ҳеҷ чӣ кор накардан. Диловара мегӯен. Дар эфир 40 нафарем, бародаро, ҳаму лайка пахш кунен, лайка, лайка монен, ки одам бисёр шава. Эфира як ҷумонен, як эфира. 50 нафар шагин. Эфира як ларзаш кунан, ларза. Ай, заряд мурдеса. Биёр, иними қисма. Не да, шуд мона. Охи, чизиш безе мебиён. Те иними симате, иними ракурси чиз безе. Мезана, ток меларзи. Ҳеч намеша, иним ҷа каши те гузарон, тема тамом. Каша хуй киша мемурол телефон. 50 нафар дастар. Салом, даст дӯстам, чӣ бо Мерасонам. пайдо шудӣ? Алҳамдулилло, созум, хубум, тенҷам. Чӣ ҳол дорен? Унум авай анум ҷак тема тамом, охи қинда авай додан. Уй кун, просто уй кун, тамом. Парто. Намераса охи. Унум авай те тамом. Ака, ҷавоб надод дар шумо Диловар, як видео дигараш кунед. Ҷавоби вай ман интизорам нестам, бовар ки. Руд сафед билетфурӯш ҷавоб наметӣ. Ӯ билети э ӯ номрои чимон кор намекуна охи. Ватсапо чӣ хеле шуда, удалить шудагай. Дар ини 952 225 69 33 занг занем. Кадом репер ки будай? Э, я репер. Диловара кия вай мегам. Диловар. Кулчаи тоҷикӣ. Хай, чӣ ҳол дорен дига, ку гав занен? Салому алейкум, сози, тенҷи, хубӣ? Билет чанд сумай? Қурутова нишонте. Қурутова ози тайёр нашуда. Қурутова тайёр, Қурутова заказ кардан дар кор, тайёр мекунанд, мебиёранд. Мехӯри қурутова, роҳат мекунӣ. Кадом нафаре ки мехоҳад бирояд, дар иҷа ҳамроҳи мо суҳбат каранд, ссылка ра дар телеграм канала мондум. Дуроем, бародаро. Нархи билета бугӯ, Исмоил. Нархи билет киҷо? Қурутоб порсиш чанд? Пастар ки гав задесан. Хоб теохи. Пастар ки, ба худо, намефаҳмам гап ман. Қурутоб нархиш 350 сум. Тоҷикистон ай куҷош мешия ка? Ай шаҳри Ваҳдат. Исмоил бародар, дар ҳамин наздикии худат зиндагӣ дорум, гушнаем. Чӣ? Хебиё гу. Гишнаем, пул надорум, бирам ягон қурутоб бепул нест, бихӯрем. Хе биё, ҳози хе биё. Хе биё, инми як қурутоб, як қурутоб, не як қурутоб, як чой, як нон. Я шашлик айном има. Конкретно биё, шин, зан шикама сер ки, зан рав, хе биё. Салом алейкум, Исмоилҷон, чӣ хел ту, бародар? Меша, алҳамдулилло, состен. Биё, иним иҷа дар пеши худу мешинӣ, иним хе рӯ пару мешинӣ, мезанем як қурутова ду каса, худам как раз шелали қурутов буда. Истаравшан ба пеш, зинда бошем, бародаро. Салом алейкум, Исмоилҷон, чӣ хел ту, бародар? Меша, алҳамдулилло. Аз Питер то Душанбе хундай, бародар. Аки дар эфирм биё, дар эфир нархи билету ба ёра напурсем. Ягон рӯз, иншаалло, эфир мекунам, дар эфир баъд чақчақҳои билета мекунем. Кадометон дар чиптаи ҳавопаймо дар курай, дар рақамҳои ватсапи мо занг занем. Ном навиштагиш буд това. Ихе тохта. Тохта кантага. Анам хе. Айгҷа ай куло. Ман ай Кулобум, ай Бадахшонум, ай Зарафшонум, ай Панҷакентум, ай Душанбеум, ай Ваҳдатум, ай тамоми ҷом, ай Самарқандум, ай Бухорум. Ман тоҷикам, алҳамдулилло, мусулмонам. Ай тамоми Тоҷикистону ман маҳалбозӣ, миллатбозӣ намекунам. Кулобу, Ғарму, Дарвозу. Ака, салом алейкум. Чоҳнат дар Санкт Петербург дар метро ҳаста? Чӣ? Чойхона. Бале, дар шаҳри Санкт Петербург дар метрои Приморская. Номрои ватсап та битемон, занг занмон. Дар видео ҳастай ку, бародар, дар ҳамун видеом ҳастай ку. Не, билет пурсисай, бача. Салом алейк, намегирен тоба. Муҳайё, салом алейкум. Ва алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Питердаи куҷо даем? Питерда дар метро Приморская. Кайда дар кор аст? Куҷо ба куҷо? Рост, ака, ҳамаи мо тоҷикем. Ой, раҳмати калон, бародар, валлоҳи қасам, дили калонтонда гап нест. Ман дар Екатеринбург ҳастам, гишна нестам, санҷидам. Ман врач ҳастам, дар хизмати муҳоҷиро ҳастам. Зинда бошӣ, биё, бародар, врач ҳам бошӣ, табобатат мекунем. Ҳиҷома дорем, ҳиҷома, биё, ҳиҷома мекунем. Салом алейкум, чапоно муборак шаванд. Ҳамаи рӯз рӯзи билет бидай. И эфира билет чандай? Самарқанд. Кошки дар бораи билет гап мезанем, дар авиакасса мешистем. Биё, ман хин доставка мекунам. Шайхович, салом, ҷавоб надодӣ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракат. Ҳар нафаре ки салом дод, ва алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи баракат. Ҳамин эфира як лайк монен, 62 нафар лайк монен, як одам бисёр шава, як 100 нафар зиёд шава, иқа суҳбат кунем, суҳбатомон гарм рава. 15 200, Москва, Душанбе. Ина Қиёмиддин Ҷалолов дар поён нависондеса. Муҳайё, адресо тавгу махина мето маҳкам карда баромад як қулто. Ту се рӯза қулто гуфте, се қулто гуфтан шикамдар шуди. Хе, як қулто ку, биёр, худмон кунем. То уҷо. Не, я мебарем. Кори калон ку, биё. Ҳеҷ намекунам. Вақтумам гуштам. Охай, хел кун, охи. Не я. Ҳоли ҳами мардум чӣ мегӯянд? Шеф шкавзиса гап шуда мегирад. Қурутоб роӣ накардӣ, лайка намемонам. Не, қурутоб роӣ накунам, биё лайк бимон, майли, ба патинкат бимон лайка, не хе я табча бизан. Ҳоли ҳами мардум чӣ мегӯянд? Мегӯянд, ки шефш нони қоқ хӯрдеса, мега қурутоб ки гап шуда мегирад. И вазифаи шефа охи. Қурутоб кардан? Не, нони қоқ хӯрдан. Ҳамондаи мардума хӯрдан. Роста мегӯм охи. Ай муҳайё, адресоша биги, ма оз як қурутовш бамбахт. Мо ҳама як хонем. Қурутов чанд сум ки? Муҳайё. Қурутов 350 рубл, гӯштиш 300 рубл, бегӯштуш. Муҳайё, биё, ма конкретно як қурутов тида ба ҳами тоқиму ҷелак мерам. Ҳоҷибонка чо кардӣ? Ҳоҷибонка ҳеҷ кор накардем, ҳоҷибонк. Дига намедонам. Зангам назда, ҳеҷ намегуфта. Қурутош ай Тоҷикистон ай, чака ай, чака. Қурут нест, чака. Ветеранов гуфтум ку. Ҳамон ветеранов, ветеранов калон ай, ма куҷо шудам, маган дар пешони як коғаз бинависам, ки муҳайё, ты где, як қурутов привёз тебе. Я рекламаш кунӣ. Сафар, салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум салом. Қурутов ба гӯштай. Қурутов ба гӯшта мешава. Ва чӣ ма намешава? Болош ҳар як сағал дорад, ки устухонош ҳичи надорад танаш. Қурутои ба гӯшт беҳад бамаза. Устухон надора, лаҳми холӣ. Муҳайё Назриев, салом алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Килчаи тоҷикӣ мезанӣ? Гав мезанӣ, бугӯ. Мезанӣ, гав мезанӣ, охи бугӯӣ. Ман қад ташриф бубурам. Муҳайё, конкретно номерои ма биёз, як ватсапда месапаржем, патом як қурутов кунам бирам. Бо фатирои варақӣ қати бия, фатир омада. Нависонда Исмоилҷон, Аллоҳ нигаҳбонат, зинда бошем, бародаро, ҳазор раҳмат. Қурутоби гӯштӣ, бале, қурутоби гӯштӣ. Салом, номер ватсап дорӣ? Номер ватсап дар видеом ҳастай ку, +7 952 225 69 33. Эй, муҳайё. Чо мекунӣ қурутоб? Бахро, ина дидӣ? Фатири гилгилак. Ина фатирома. Фатири гилгилак қати мекунем ёрум та. Ина дастои чап чап. Фатирои варақӣ ай, фатирои варақӣ. Мешканиш? Ине ки мами зеби чою қандчой дору. Не, я и зеби қурутои муҳайё, ай ман мебарам хонаи ӯ. Э, дам тагирам. Мехӯрам, майгарам. Ба худо худам монанди мекунам, не ки раҳмат барои дилу гурдаи бузургтон. Миннатдор, ба худо худам хонада мекунам. Хай, хиди тоқа зара бихӯ ма. Боша, ча. Ай, шикаст. Ва бо дига. Бисёри бад гав задӣ, телефонам нафорид. Ҳеҷ охи, як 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 шикам дори, почат қати медиҳам. Бисёри бад гав задӣ, телефон ғалт. Ҳамун номрои ватсапта прикрепить кун. А бача, ширӯғани ба гӯшт меша? Ова, ширӯған ба гӯшт мешава. Э, ман ба Э, ти кофтам, роҳи гурез наёфтам, ҳама ҷо забор будай, заборо симхор будай. Салат бизан, капуста дар косаи носуста хизмат меёр. Годни баъди хизмат негодни. Чӣ гуфти, Саид? Хизмат ҳама ҷо чӣ? Мега, салата мезани қати Э, ман ба капусти хизмат омадам, аз кепе даромадам, ин су он су заборо симхон. Шеъра хонде, чӣ хонде? Исмоилҷон, гапу надорам, нарида ӯ шогирду тиграй, холашка роиш кун, рава намешава холашка. Ака, буги. Хай, шашлик. Ҳайфи умри ҷавонӣ, эй, зангирӣ мемонӣ. Ба номи ту мега. Хай, шашлик. Шашлик Майли. Доставка кун, гап нест. Салом, додарҷон, беҳтарин. Зинда бошед, мардуми тоҷик, бародарое ки дар бародару хоҳарое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, бародару хоҳарое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, марҳамат кунен, биёен ҷои мо, ҳиҷома, қурутоб мебиёен, ин хел кулчаҳои тоҷикӣ, ина нонои тоҷикӣ, ина Чака, қурутоб. Ина фатирои тоҷикӣ, ина фатирои тоҷикӣ, ина тоқи тоҷикӣ, ина ҷоми тоҷикӣ. Атлас, атлас таншон те. Атласи Барои занашо тоҷикӣ. кирта кунам. Марҳамат кунем, биёен, бародаро. Биёин, кам-кам мешинем, ғубори дил мекунем. Рӯған дора. Хай, ина мебуром ай эфиртон. Биёин, бародаро, ҳатман биёин. Ҳоҷи Банк нагуфтӣ ягон гапи дига? Э, вай ҳамун як саром вайрон шуд, биромадум, гав задум. Аслан нағз намебинам. Шогирдут ҳавас дора бо зани дуюм, не ки аянга метарса, маълум. Оли ин ҳами якум шагира. Э, агота шӯкӣ нестин? Ман поварум, корда мегирӣ, ака? Повар дар кор нестай, модаву мода помощник повар дар кора. Янафа мардак бори доставка мекунӣ, Тоҷикистон заказ кунӣ. Э, нест, доставка надорем. Ова бугу. Сумша мегирӣ, айшо Мансур. Тоҷикистон доставкаш худаш мекунӣ. Ватани Крутова. Охи мегӯянд, ки дил биё, конфит бихӯр, айҷа сумша мегирӣ, айшо Мансур. Братишка, адреса ранги жулик ҳастӣ, нависонда кадом. Мо дар Москва, додарҷон беҳтарин инсони хуб аст. Ҳатман, бародарое ки ай Москваен, дар Москва ҳуй дар мекунӣ. Москва ҳуй мекунем, гуфти ҳамин, дар Москваен, биёин. Кадом вақте ки Питер меҳмонӣ омадем, ҳатман ҷои мо биёин. Э, шогирду нав айтори кухам бида, як чӣ гап мезанад ин шогирду, микрофон хӯрдага. Рӯғ мега, ба хитомара хиш мега, Рӯзуш ки чақчақ чанди кунем. кор, рӯзуш чанди кор, рӯзуш чанди кор, дусмӣ. Ами. Фатир ба орди гандумӣ надорем, ба орди гандумӣ не, ами худаш ранги орди гандумӣ а. Хел не, ин ами гандиме ки Ами орд худаш ай гандум меша. Ина орд аме гандиме ки мечизи ку дун зағир дар қадари сия сия, ин ами боло шамо намебинӣ, дар кӯҳистон бисёр мешавад, талха кам дора будуни шохӣ медонам, бо мега. Беҳад не, ки на самом деле фатири гандумӣ ба маза охи. Пургӯи ки ака шери да зинда боше, шери Аллоҳ. Кадомиш гапи безеб мега, сурбачаи. Э, не, дашном накун. Кадом бародарое ки мехоҳем дар эфири мо биромада суҳбат кунем, ссылкаи телеграми мо дар видеомон аст. Ту чӣ дорӣ, телеграм дорӣ? Ова. Телефон дро ябор. Чӣ ба? Телефон дро, ссылкаи телеграм мана Вамра копия кун. Набуй, нишон Гӯш мекунам. кун, ссылкаи телеграм мана копия кун. Дорам. Теҷа мана худум кунам, дар иҷа дар эфир крепить кун ссылкаи телеграм мана. Бачаҳо кадомеш эфир даромаданиян, дар ҳамун ссылка медуранд, таб мебиён, иҷа чақчақ мекунем. Эфирда бисёрӣ мешем, бо ду каса гав занем, бо суҳбат гарм меша, не, овозот пасту баланд мешава. Намедонам охи, ҳисоби я дур, я паст, я пеш мебиём. Барои вай боша, бародар, нуно бепулай не, ин нун, бародар, 60 рублай, 50 рубл меша барои шумо. Ин нуна бепул кӣ метиҳада даи ғарибӣ? Ин шогирду пак будааст. Фарда Қосим бидай мега. Ака Исмоилҷон, ман як ғарибдухтар. Зинда бошен, хоҳарое ки дар ғарибиёен. Миннатдорем, миннатдорем, ғарибдухтаро ба пеш. Ҳамун гитарта нагирифти охи, кам-кам бояд бихонӣ. Ака, худу дар ки ҷои айёвонӣ? Не, ман аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симиганҷ. Дидор да бепула, хай, вай дидорай, бародар Исмоил. Шогирда пеши Қори Салоҳ бар ҷин дора, дар чою дил ғалтида. Исмоил, дар чоюм чой нағалтида, ёли дилу сувеста. Шакар. Дар чою, дар чоюм чой қоқ нағалтида. Резон ди. Ай, синфи як. Дил ай ки ҷо меғалтад? Чой қоқ, чой қоқ худаш не, дил. Рост, нона кӣ метаҳад бесум? Молодец. Мега, тикток да ҳасти? Исмоил брат, тикток да ҳаст? Ё, ҳастм, тикток да, тикток да ҳастм. Ришта зиёрат кунам, астағфир. Гапои киро гуфтисен ку, ӯ Рамазони каладама. Исмоилҷон, як калид она шао бара, тамошо ку, чӣ хел маҳкам мекун. Гудали чон мекун мега. Ашно мекардагирам. Шогирди ранги акаи қадам гап зана. Шогирдум бачаи қадам айс, биё бинантайс. Дурӯғ мега, ман Ина номи бачаи Арон. қадам, қадам диденша, рожара диде, рожа. Дурӯғ мега, ба хироли. Рожа чиста, рожаи қадам, гавзанӣ, гавзанӣ қадам. Ҳасан чила мекунем, ҳилла. Биё. Ай чапонот зебида, и чапонам ай ҳаминай. Бахто тоқиам. Чапонам ай ҳаминай, тоқирам ай ҳаминай, ҳама чи ҳаминай. Акаҷон, барои як хеле мошенникои ҳами ғарибо сухан кунед. Барои мошеннико сухан карагиам ку. Ки машини ки накунам, гап нест. Индийский байт бихона, бугӯш. Чӣ намедонӣ? Туро мега, Рогинада горе ҳасте ҷиҳе ҳам то ҳе Ҷома ҷиҳе барои бугӯ. зано дорем, не, барои занҳо надорем. Айва, бугӯ. Шогирд ай куҷоай? Ай Кулоб. Ака Исмоил, билет Душанбе Жуковский 25 числа чанд сум бошам? Рости гап, ай тарафи Душанбе гандаи бад билет қимат шудага. Зинда ҳозир. бошен, зинда бошен. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. 89 нафарен. Ҳамин эфира як поделиться кунен. Анас. Биё, теҷа телеграм гуфтум, дуро кун, чӣ ба надромадӣ? Те Охи, телеграм. ту ма калид надай, ключ надодай. Те Чӣ майда ман инҷа мегирам? мемонам, ключ ту навис ягон чи ба ман. Аввал ту як телеграм дуро. Ин телеграм не, Исмоил Тоҷик дуро, Исмоил Тоҷик. Намедонисти, се Не. ҳазору чанқа, ҳа. Исмоил Тоҷик дуро. Ах, ту кабутария ки Телеграм пари бе Исмоил ман. ону поиск наза. Исмоил Тоҷик навис. Не, ин нест. Англиси хати. Англиси хати. Исмоил Тоҷик. Ҳозир мебураи худаш. Англис қати? О. И калон қати? Фарқ надорад. Исмоил навис. Ҳеҷа ман Бе? нависам, не, охи се с доллар. Хоб. Ҳарфи ит надорӣ ки. Аёл, бе, и мега ки ира ман мешиносим, ки бе. Ассалому алайкум, тикток да ира эфири ютуб камкам мешиносам. Ой, худо, бия, кадоме аст, мана шинох, ба худо. Мана мега. Давлат, ҳа. Тоқи ба сарай. Духтараки дар исара. Копировать ку. Салом алейкум, ва алейкум салом. Биги дега. Ҳамун дег мон холия хи киҷоша бигирӣ? Шиди таким тоқима дар сари ту 76 нафара дар эфире. Давлат мушора наметунӣ. Исғираи астағфируллоҳ. Ана дори калид ку дар чизи ман. Ку. Оҳ, ту кабутария ки пари. Хеле намедонам, кабутаро тамом. Ягон оши наҳор нест. Ҳаста, ака. Оши наҳор не, девонаи, оши наҳор нагӯй, аммо ошхӯрӣ биёян, биёян. Хаи чӣ гап неам, я лаган ош. Ошхӯрӣ биёян. Ай дили соф. Ман хеле Ошхӯрӣ метавонам биёян я ки лаган ош ош. нест, ана ба кинои. Ага садақа мекунем барои шумо. Иними телеграме ки дар поён закрепить карагем ку, анами телеграм, телеграми хидмай. Кадометон ки мехоҳем дар эфир қатъи мо суҳбат каран, анами телеграм да медроен, ссылкаи анамо телеграм да медроен, рост мебиёен, дар ҳамунҷа бинен, телеграм ссылкаи ютуб парфтагай, медроен, дар рӯи ҳамун ссылка меҷиқен, эфир да медроен, қатъи мо суҳбат мекунем. Салому алейкум, ака Исмоил, илтимос, ма дар Санкт Петербург права ма қатъи карта гум кардум, ака, мардума я эълон мекардӣ. Кай гум кардагӣ? Салому алейкум ба ҳамаи бобой. Кияй боз? Рамазон шайтонӣ. Билет чанд сум, ака, гу? Билет ай киҷо ба киҷо? Телеграм навишта мешавад? Нависим нашуд билет. Бале, мешава. Бобои қанда наовардем. Бобои қанд не, бобои қанд дигар наомада. Чо кардӣ, бобои қанд? Бобои қанд нестай, бобои қанд дар Тоҷикистон. Ховои Раҳмонӣ. Исмоил, ман саҳар ширчой ба гӯшт тайёр мекунам, карати дига мегумуд маззаша. Гап нест, шайховӣ. Бобои қанд шиде стакан тагар ишаблен бераҳои бобош. Зинда бошӣ, Исмоилҷон Абдуллоев, ҳамноимам дар касеб. Алло, салому алейкум. Ҳозир медурам, ака, гап неста. Сози хуби, брат, алҳамдулилло, мешавад, созтен. Исомиддин Холов, салому алейкум. Биё, Исомиддин, эфир биё. Эфир Исомиддина добавить кардам. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум, бародар. Чӣ ҳол дорӣ, бародар? Сози хубӣ? Ина эфир. Раҳмат, раҳмат. Тамошот кареса, гавзаҳам. Сози дига, тинҷи, саломатӣ хуба? Алҳамдулилло, мешавад, созтен, бародар, хуб. Алоқа кунем, суҳбат кунем. Ман, худо хоҳад, ман шаҳри Москвада, Московский область. Ям додар табугум ямахамара Зинда биро бошӣ. Мешава. Мегум, тоқи Кӯлобӣ мондай сарада худат ай Орҷингизобод, Исмоил. Ман ҳам ай Кӯлобум, ҳам ай Ваҳдатум, ҳам ай Бадахшонум, ай Ғармум, ай Зарафшонум, ай Самарқанду, ай Бухорум, ай Душанбеум, ай тамоми ҷомам. Эй, Салом наметонӣ. алейкум. Зебидата ба худо. Бен ҳама кас, алҳамдулилло. Чӣ гапу хабар дорем, бародар? Михаил, хуш омадӣ. Ами шумо дар кадом ваен, Санкт Петербург дар кадом метрои? Санкт Петербург, метро Приморский даимон. Ами як ният дорем, як вақт меҳмону чанд мегум, ягон вақт ҳеҷ худо туғриша намеёрам. Ака. Питери? Намози биё. А? Дан Питери? Не, ман Москва даём. Кай вақте тарафи Питер омаден, ҳатман биен, бародар. Қатъи худ мегум, як бишинем, як суҳбат кунем. Бовар ку, ҳами чи чӣ бугум, аку, подписаться кардагием, ҳама чиёта лайк мемонем, ҳам чизи хитем да, тарафдори хитем. Зинда бошӣ, брат. Салом алейкум, Исмоил. Ана, Тоҷик. Ба ёдат, ака Исмоилҷон, ҳам номи тағоӣ меум, аку, ахир майдаи ба фикри майма. Таваллуди ман 81. Як вақт хати суҳбат карда будам дар оиди як мавзӯъ. Барои гуфта будам, ку як реклама кардан дар курай барои нами тӯю маъракаҳо гузарондан. Якам. Ба ёд бошад, ду бор занг задагӣ будам. Худат чӣ кораи, бародарҷон? Ман ҳам аз Московский области, дар Нарофоминск кор мекунам. Кор мекунам, барои ҳамун тӯи маъракаҳо гуфта будам як вақт. Кор мекунӣ тӯи маъракаҳо? Съёмка. Съёмка гуфта будам, гуфтам, як реклама мекардем ё дар ҳамун Инстаграм, Инстаграм да ям менависем, гуфтам, дигар ростига вай накардем. Охи, ту тр ман дар ёдам аст, тира ман гуфтам, ки ту уже аллакай сохтагӣ ҳамин командаи хита дорӣ барои съёмкаву тӯи маърака. Гуфтӣ, ки не. Дорум. Ма дорум, вай ролик сироқ карда будам, ман ролик надорум, гуфтам, ролик надорум, гуфтам, ма тайёр мақсад. Ролики рекламавӣ тарроҳӣ кун. Ман ҳамун ролики рекламавӣ тура монум. Ту съёмщик ки бошӣ, ролик надошта бошӣ, ту ранги повари бекафгирӣ. Не, не, акаҷон, гапа туғриву, просто ман дар Тоҷикистон будам, исро омадам, дига гуфти гапо, ҳама чиро фаромӯш кардем биёрем. Ана ва ё та биёр, ба ман рекламат кунам. Охи, ман реклама кунам, тура занг занам, ки ту гӯӣ чизом дар Тоҷикистон мегарданд, мана. Не, ма не, не, ака Исмоилҷон, ма хеле чизошо дорум, мисол, аппарат, компютер, фотоаппарату, мисол, дастгоҳошо дорум барои съёмка кардан. Шумо ролик гуфтан, ман ролик надорум барои ноқа. Дига чӣ гапу хабаро, ай хай? Агар ҳама чита тайёр ки, як ролик снимать ки, роӣ кун, реклама ҷон дор. Охи, ними ҳозир реклама шилеси худат. Ин мардум хита тамошо кардесиан, реклама худашамин. Майли, акаҷон. Ваямони. Охи, ту ман ина барои мисол мана гӯш ка, ман мегӯм, инами одам съёмкаи тую маъракаотонда мера, хизмат мекунад. Мардум съёмки тура надида бошанд, камери тура надида бошанд. Чӣ хеле Гапа туғри, гапа туғриву накиаму. бовар мекунанд амина? Гапа ту гапон туғри, аки, ман ҳаракат мекунам, ҳамун роликҳоро вай кунам, гирифта биём, насиб кардагиро, ба қариби сафар дорум. Ҳадаҳаш гир, ҳараката ҳадаҳа кун, як сол. Ба наздикӣ сафар дорум, ба наздикӣ сафар дорум, хона мерам, мегирим, меём ҳамаша. Яямаха дига. Майли, бародарҷон, мара метавонӣ барори, аки, дар паноҳи Худованд бошӣ, Худованд нигоҳ кунад. Гап нест, ака, ҳама чита тайёр кун, иншоллоҳ, рекламаш ҷон дор, охи. Майли, майли, Ватсап там ҳаста, Ватсап роӣ мекунам. Гап нест, гап нест. Майли, акаҷон, метавонӣ барори ман, ки ман наметавонам. Вити до икс карага, амо икс аҷиб меброи, бародар. Ягон икс нест. А, ва, фаҳмидам, раҳмат. Ана ҷура. Ина съёмка чӣ ёфтем? Ака Исмоил, як бор кормон ғалтид, пешуда корро буд накардӣ. Хай, значит, натонистам буд карада. Одамия ба мо даст монда, ҳама намераса охи. Ҳаст вазъиятое ки ҳамон ҳолат дар ягон чи мепурсанд, мо худмон надорем ҳамон чиза. Баъд чӣ кор мекунем? Некем як чи занг заданда ба ном ака Исмоил, правамая 2 ҳафта шуд гум кардагима. Ака, бачаҳоро я огоҳ кун, илтимос. Дар киҷо гум кардагӣ охи, бародар, правата? Қурутоб ҳаст? Бале, ҳаст, биёин. 100 нафаре ки дар эфир ҳастен, кадоме дар шаҳри Санкт Петербурген, марҳамат кинен, биёем ба корхонаи мо. Шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский, биёен. Ина кӯлчаҳои тоҷикӣ. Ай, некем занг задесианда, ба худо, як чӣ ғам доданда эфири мо хиед неке. Ҳама този бен қурутоб бесум, бош бесум, биёин, ҳама бен бесум. Санкт Петербург. Хая буда ҳаққи мумад. Зинда боши, Исмоил. Ой, мумай ма зинда, мумай ма агар бандагӣ метавонам. Салом, Исмоил. Бадбахта бин, чи ҳақорат кардиса, ба худо. Эй, мур ба ҳамрӯзате, ҳаромӣ. Санкт Петербург, салом алейкум. Дар ҳаёт як хатоӣ кардем, гуфтем ҳамо ҳарома як бор рекламаш мекардӣ. А, фаҳмидам, ту барои конкурса бозӣ карагӣ, барои авай хуб карайта, ба дили ман кара. Ина як бор дига дар эфир мегӯм, кадоме хез, бачаҳоро биё. Хез, бародар. Ассалому алайкум, хуш омадед, бародаро, биёен ку. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сози, бародарҷон, хубӣ? Саломатиёт хуб? Хуш омадед, бародар. Салому алайкум. Салом. Алҳамдулиллоҳ, гузара, шине, бародарҷон. Қурутоб есть, манту есть. Да, с мясом. Тоҷик нестен? Тоҷики. Қурутоб дорем, ош дорем. Ош ҳаст, а? Ош, манту, ош мон гизала оша. Оши гизала. Қурутоб тоже есть. Все, давай, сидите. Мошина, вот здесь сидите. Где там вот все вместе. Ки ҷои Душанбе, якама? Аз шаҳри Ваҳдатам, аз шаҳри Ваҳдат, ай деҳаи Симиган. Ҳамун момата дар зинда буданаш хайр кун, ки бина, дар ҳаққа дуо куна, бо дуоша бигӣ. Моман бисёр дидагиай, дуо дар ҳаққам дуорам мекунад. Ай ки ҷои Душанбе, якама? Ай Душанбе нестем. Салом, созен, хубен? Навраҳои бобош, алҳамдулилло, мешавад. Исмоил, як телефон барои гап задан бихар, якта барои блогерӣ. Бовар кун, ғам наметанад дигар. Э вое, як чой занем, шакар мана, марҳамат, бародаро, шакар. Шакарҷон, навис, Давлатҷон, навис охи. Давлатҷон, варақ. Давлатҷон, навис дар варақ, аё дода меброи охи. Хорошо. Бачаҳо омадиан қурутоб хӯрӣ. Ҳами дар ҳаёт мардак шавен, оча тут причём? Ҳамун мардаки занг зан, личкашда гапзан дар бораи дар байни мардум, айб, ай худо битарс. Э, ино гирдаи ба занг задан, ҳақорат кардан надоранд. Бовар мекунем, мана дар ҳаёт ини мекашидам, ҳоли ягон бор занг назада, ягон одам ҳақорат айббори эфир накарда, ки гуфти ӯ гапо ки тоқит каҷалаву ҷомат каҷала нагуфтай. Ма ягон бор фақат менависанд, тамом, ё ягон шай пеш наомадай, нагуфта ягон гап. Михта занг куш, ки ман ку шуморо намедонам, лекин ҳамин маззаи нон қати шакарчой дигар, бовар кун. Э. Действительно, ман ҳами чиза, кӯҳ мерафтем, навбати пода, навбати пода мерафтем, ба нон мегирифтан, хона нон мегирифтан, мерафтем лави дайродову нона сар медодем, нон болои ов мехамид, меомад, мегирифтем, фала бориш мехӯрди, роҳат. Анавая роҳати зиндагӣ мегӯям. Аммо ҳаромира як боша. Агар ту даман, бародар, дӯст бошӣ, ту бозӣ намекунӣ. Бовар ки, роҳати анама навбатҳои пода роҳат буда. Мерафтем сезони дилона да ави навбати поди буз ки рафтага дар сезони дилона, вақте дилонаҳо мепазанд ку, вақте дилонаҳо мепазанд, буз тарафи дилона медава ку, ҳамон ҷои подавонӣ қиндан амҷаша. Аренда расходта покрывать гуфтадаси, не накаресам. Муштепа, бале, подавонии гов рафтагим. Ман поди говам рафтагим, поди бузам рафтагим. Не, нашинохтум, Тоихон. Қатъи бачиам ҳам дукаса рафтем, Мирзошариф ном дора, ҳамсинф май, ҷура май, рафиқи сахт будем ҳардмо. Навбати подои ва ё як ҷое мерафтем, бо навбати поди мо мешид, бо поди мо мерафтем як ҷоя. Ба ҷура навбати пода рафтем, хай, говора сар додем дар тани кӯҳу омадем. Ҳамун дар саршавии кӯҳ, ҳами кадоме аз тарафи Симиганҷа медонам, ки садара меган, омадем дар ҳамунҷа, хоначаи як боғ ҳамунҷа ҳастай, боғи Маҳмадалӣ меган, хонача вай рафтем, дар рӯи долони ҳамай задем хова ду кас. Як чиғот, як кас хезе хезе мекунам, мехезем, торикистон шудай. И подахт нисби говои мардум хамидай рафтай, нисби говои мардум хамидай рафтай, нисби дигаш дар ҳамун кӯҳ. Мардуми қишлоқ хесиян, говкоӣ бирома, говкоию субеста подавонковӣ биромадия, мехезан, мебиёян, подавоно хоб ав қорат каран, хе гирифтан, бурдан қишлоқ. Ними гои мардум наомадай, бо пага хесем, говкоӣ биромаде. Ҳар карате навбати поди мо мешид ку, мардуми қишлоқа ғамшон мегирифт, мегуфт: «Оҳ, сағирадоро, бо шумо навбати поди шумоа», мегуфтам, мегуфтем, мегуфт: «Ир бега точно говкоӣ ба барвақтӣ биромадан дар кунад». Ҳар карате ки навбати поди мо мешуд, мардум ба барвақтӣ говкоӣ мебиромаданд. Ака, ай куҷо мешӣ? Ай Симиган. Не, мантуи кадугӣ нест, манту ба гӯшта. Гӯшта не, нона нигоҳ кун, нона мешиканӣ, нони тоҷикира, нонои тоҷикия нигоҳ кун, тинави ширмолай, ширмол, чой қатӣ, ҳамихе қандчой қатӣ тов метӣ, ҷура. Майли, гап нест. Ин навбати пода нақл дорӣ ку? Гово гурезан, ба айдумуш медавидӣ. Гово вақте, медони, сезони қатала мегӯянд, қатала ихе пашоай ку, пашои калон калон. Мегаза, говзанбур меган ура. Сезони ҳавай да азовай подавонӣ. Ҳам говта нақл накардӣ, ки як говша нақл кард, прикинь, мега ки фақат либоса мехӯрд, калдуш мехӯрд, шлансӣ мехӯрд, ҳамура нақл кард. Сам дели гов доштем, мардак бури, фақат шлансӣ мехӯрду. Меомад, либосоро ай сарои тор мекун. Эй, беки, ба худо, дар ҷоном заде. Ба ҷои дар эфир мардума бихӯр, биё бародарона, қуртоб бесум як рӯз бихӯрем, баъд бирем як дуо кунем. И фақат навбат пода гови ала доште, гӯсала доште. Мешавад, ба лавзи мо бугалак мегӯянд, мо да қатала мегӯянд, қатала. Дар бораи э бест охи измаи равза касе вайро бар ба худом гав мезана, ки як гап дадура ина манкаран қинда. Одам несонда, рост мегӣ, маям ранги худам савдо нестай, ноно ба чой зада мехӯрам. Чӣ несонда, гапи зиёд наша. Пеш буда, ин солҳои пеш буда. Даф кун говмола, нақл накун, аммо азобора ба ёд набиёр. Ай говмол гап назан, бо гап зиёд нашавад. We are the brave, we are the bold. Баҷура, эй, давраи анаму сезони ҳами пашаи қаталада ячи азовай подавоние. Гово мегирезанд, кӯҳ ба кӯҳ боғҳои мардум медроянд. Ин ақората бинам. Ҳаво гарм шава, ҳам шаҳр як зани узбек ҷинда. Майли, вай ку меброремаш. Кадоме Санкт Петербургда, хобои хуш омада. Шоҳин Саъдуллоев, кадоме Санкт Петербургда, биёен қуртобхонӣ ман, биёен охи. Салом алейкум, шеф, қуртоби бепул ҳаста ё не? Не, зур будай ҳамон вақту. Деҳа ба худаш лаззатҳое дорад, деҳа ба худаш. Кӯдакҳои дар қишлоқ калон шудагиан ва ё мардак бори лаззати кӯдакиро дидагиан. Гов мол беҳтари бойгария. А чӣ худут ба худут хандеси дадрун? Манам бар як бор ай пеш говам бинам, ака Исмоил. Ва ту дидагӣ нестӣ? Насиб, як рӯз мерем, гап не. Гап нест, Муҳаммадҷон Қосимов. Шерои нари қишлоқ зинда бошен, зинда бошӣ. Чоя бепулай гӯ, ҳоҷӣ. Бале, чой бепулай, биёен, марҳамат кунед. Исмоил падара камар бурдагӣ, камар бурдагӣ, подара камар бурдагӣ. О, ва боғи кӣ медаромад? Боғи ҳоҷи Файзулло. Чӣ Дибаланд, Дибаланд мерафт. Подимо тарафи камар намерафт, Сизор мерафт, Сизор мерафт подимо. Вай камар дига подай. Камар подаи кӯчи поён мерафт. Ҳамун Симиган чор пода дошт. Як подаш тарафи Сизору тарафи Кисадара мерафт, якш тарафи камар. Мо Дибаланд бисёр мебурдем подара. Боғи ҳоҷи Файзулло медаромад, Воҳиди Мағмуртӣ. Боғи Воҳид медаромад. Ғаме медодам, қаққуроте мекардам оно барои ҳама. Ҳар карате мо навбати пода мерафтем, рӯз ё шата мехӯрдем, ё ҳақорат мефаҳмидем. Ака Исмоил, права магум, гап нест, Меҳробҷон, роӣ кун, мекунам, бародар, история. Ранги ёвонӣ гап мезанӣ, ака. Не, ман ёвонӣ нестам. Ман ваям Симиганҷӣ, Дебаланд гӯ, ҳоҷӣ. Дибаланд, Дибаланд. Ай Ваҳдат мешавӣ худака? Бале, ай Ваҳдат мешавам. Салом, сози шумо хуб, акаҷон? Алҳамдулилло. Дебаланд боғи Файз чӣ ё боғи Аслам? Оҳ, нагӯ, нагӯ. Файз мебуромад, қаққорат мекард, ки якра навбати поди бузай. Ҳамин буз дилонҳои ҳамин параи боғи ҳамаи часпидай. Ҳамин иншас ай ис сур мекунем, усу медро, ай усу сур мекунем, ис медроя. Вай, ай ҳами поён буромадай, на оча мемонам, на авлод, ҳами ҳақорат. О, шербачаҳои ваъда, зида боше. Модарҷон, падарҷон соза, ман алҳамдулилло меша. Салом, ака Исмоил, ва алайкум ассалом рам. Ака, манам мебари гов шушам як бор. Майли, охи, биё. Эмомалӣ Абдураҳмон, на тури рост мегӣ. Нисфи умрум дар подаи Симиганҷ гузашт, некин. И Абдуфайлс, ака, як хизмат дорум, номро дар кора. Номро дар ҳамаи видеоам ҳастанд. Ака, нархҳои авқотҳоро бугӯ. Шӯрбо 200 рубл, лагман 300 рубл. Ду намуд лагман дорем, лагмани уйгурӣ дорему косакӣ. Вай, плов, ош 300 рубл, манту 300 рубл, қурутоби ба гӯшт 350, қурутоби бегӯшт 300 рубл, фатиршӯрбо 350 рубл, казанкабоб 350 рубл. Шашлик чанд намуд дорем? Шашлик ай ҳами 280 рубла сар мешавад, мебурод то 400 рубла, 500 рубла раста. Ту кай меоӣ охи, акаҷон? Мо дар ғарибием озӣ. Ба чой зада хӯрдеси, ранги худам дарди худам мефаҳмам, ягон чӣ мондестай? Кроме расход, ростша бугӯ. Не, намондестай, мардагурӣ. Ака, ман дузандаам, лекин повари нағзам мебинам, лекин метарсам. Ай чӣ метарсӣ? Ака Исмоил, 10 бор шуд мегуму тарафи Ҳисор биё, меҳмондорит кунам, мегум, ҷавоб наметӣ. Гап нест, охшо Тоҷикистон равем, ҳатман мерем. Ака Исмоил, шумо дар ТҶК ҳастем? Дар Нимамене, дар шаҳри Санкт Петербург. Салом алейкум, ака Исмоил, тоқи сарда гап нест. Зинда бошӣ, брат. Брат, за тобой тему. Номером дар видеоам ҳастай, бародар, дар видеоам дуроем бинед, номером ҳастай. Ҳар куҷо ки хоб кардам, хистам, ҳар куҷое буд ҷои зистам, ин дили ман манзили ёди ту буд. Несонда, чанд гов доштӣ? Ҳашта. Ошпаз дар кор не дорум, повари номер як ай поварам. Ака, нон дорем столовыйда? Мо дорем нон, бале. Ака Исмоил, салом алейкум, созӣ меша, алҳамдулилло, нон дорум, бародаро. Ҳол дорум. Тоқи кулобия, ака. Тоқи шогирд ман. Ман дар ғарибиам, чӣ хел праваи ТҶК гирам? Ман намедонам, ҷомӣ зеби даҳед, ака. Саломат бошед. Ака, саҳар гап занем мешавад? Хуби, саломатӣ хуб. Салом алейкум, созӣ, ака Исмоил, алҳамдулилло, мешавад. Саломат бошед, дӯст, зинда бошед ҳама каса. Сози, Исмоил, мешавад, алҳамдулилло, Шароф, Шараф Юнусов, мешавад, алҳамдулилло. Сози, ака Исмоил, реклама мекунӣ? Чида реклама кунам? Шаҳбоз Тошпулодов. Шаҳшидам, ма омада будем, нон набуд, акаҷон, масъалаи э вақт нон охир рӯзи соли нав буд барои вай. Ака Исмоилҷон, куҷо бошӣ, зинда бошӣ, печо. Гап нест, шумо ай куҷои Тоҷикистони номои қишлоқон? Ман аз шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиган. Манам нон форид. Хейна нона гир, дар чой тарк заданг. Чои ба маззаи беҳад. Гап нест, зинда бошӣ, Абдуев. Ман шинохтумуд, брат. Гап нест, бо биёем, бародар, бо худат язнаи. Ака Исмоил, ютубда як одама реклама кардан дар кора. Ман чӣ хеле яз натонам, бо мана язна гирифтаи. Шаҳбоз Тошпулодов кит? Иштиёи том, акам, саломат бошед. Я одам нависонда: «Исмоил, хута хароб кун». Нашавум хароб, чӣ кор кунам охи? Ба як рӯз як бор мехӯрам, намешум хароб. Кия тағоидаст меган? Шинохту яка қатӣ Абдиев Юсуфҷон, шинохтумуд, бираҷон, гап нест, овоза тоза, гап нест, саломат бошед. Диловар Аслонов, нон кам хӯрем. Ну, қори ишкамба бизан. Я одам расонда: «Қори ишкамба бизан». Оилатон ҳамсояи мо. Зинда боши, Шаҳбоз Тошбулодов. Бачаҳош Тоҷиддин, Рустам, Муҳиддин. Номи худаш чиай? Ака, тӯй надошта бошӣ, худтона иқа фасон када. Не, ошуд шава, ака, зинда бошӣ. Як бор боғи Шоҳимардон шав клубник дузӣ рафтам, Шоҳимардон қапид мо, гуфт: «Ман ману дар рӯз намеёвам». Тағам Луқмон номдорад, Семиганҷ. Кадом Луқмон боша? Луқмони бувои Сулаймон ё Луқмони муаллими Ҳамроқулов? Бо иштиёи таом, саломат бошӣ. Кадом Луқмон боша? Я Луқмони дига са, я се Луқмон. Зан намегирен, акаҷон? Не, тағои ман номаш Бобои Уроқ ном дорад, намешиносум ман. Ака, ош плав то соат чанд ҳаста? То соатҳои 11, 12, 1 шава. Клиент боша, то як дура мекунам. Инҷа гӯшти ҳалолам дорем, ҳиҷома дорем. Ай Симиганҷи боло мешавад. Симиган болову поён надорад, бародар, Симиган худаш як тай. Дар тибитейкат гап не, зинда бошӣ. Симиганҷ худаш як қишлоқаю, не ки беҳад қишлоқи калонай. Салом алейкум, мардум, эълон срочно. Чӣ эълон боша ин? Коргар дар кор нест? Не, ростига, бозирашта коргар дар кор нест. Ваҳдатиё дузанаанд ку. Не, ман як зан дорам. Оштон гарени зуд неким, ҳоли насиб, ягон рӯз қади бачаҳо ҳиҷома мерем. Биёен ҳатман. Рост мегӯӣ, граница пересекать накунем. Барои чӣ? Ина мантура бинед, бародаро. Ҳами қурутоба нишона додӣ, мардум жела нишон, ба худо, дар қурутова. Мантура диди, манту. Ин бачаҳо эфир омадагианд. Капита депорт кардесам. Ҳен мир ба ҳамон рӯзот вов нависонда вов чӣ? Э мир ба ҳамон рӯз як дори паҳат. Э паҳат кӯдаккорам дорам, я. Я ҳайвон дорам, саг дора, пишак дора. Мир ба ҳамон рӯз як зана ҳамаам дорам. Валлоҳи қасам, и гап роста. Э зур ку. Дидем, манту буд, ин мантумон буд. Мустафоҷон, зинда бошӣ. Мустафо ба пеш. Гуна ки хел чой намерезем, та худ рез хел. Баъдам хе як чой мехӯри, эфир мекунӣ, як қурутов кақалан бихӯр, ки ин рӯғанои чип-чип ки дастат биреза, биган мардум хай қурутов доран, реально Ака қурутова Исмоил, реклама насиб дорад. Када бошад, тоб мехӯрем. Як одама реклама кардан дар кор. Гап нест, биёен, бародар. Дар Питер ай сахт рафтисе. Дар Питер ай сахт рафтисе. Дар киҷош рафтисе бошад? Ака Исмоил, тағои ман ай пеши масҷид мешавад. Пеши масҷид Луқмон. Ки ай пеши масҷид Луқмон? Ай пеши масҷид Луқмон нест ягонта. Афсӯс, ки ман Москва даем, акаҷон. Зинда бошӣ, тоқиди зебидаед, брат, зинда бошӣ. Исмоил, меҳмонӣ биём, подписчикот як тоқи подарка мекунӣ. Ҳами як тоқира ҳами бечора худаш ай ки ҷое ёфтай, харидай, орай, бо ай сараш ман гирифтам. Прокатай ба худо ҳамаш. Гуфтумаш як соата пуш бо ҷазина шахи бардор. Ака, ман худам таксим. Зинда бошӣ, Хайри Муҳоҷир. Дар киҷо шуда бошӣ, Хайри Муҳоҷир нест. Бобои Уроқ меганаш. Уроқ. Кияю? Намешиносам, Бобои Уроқ ки боша, Бобои Уроқ. Симиганҷ хеле одам ман нафаҳмидам. То давраи пеш дохи номои номои санг буд, қулуқ буд, қумрӣ буд, таша буд, тевар буд. Мустафоҷон, ответ додестам ку, вроде рейд нестай Питерда. Питерда рейд рафтса? Э, хаб гуд, Питерда рейд рафтса? Не? Кай? Нарафтам, ман ҳамин навая фарачка омадам. Аз Садови омадам, ягон чи ягон чи набудам. Ман ба нами ҷома метро рафту нақабдан ман. Не, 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 оти ман Садови омадам, апарачкон надидам. Хай, мумкин баъди ман шуда бошад. We are the brave, we are the bold. Ман ба нами ҷома дидам. Вақташда оилаш украинка буд. Э, я блогерай ку, офизи мекунамра мега. Э, додаро, да ҳаста ягон доставка Питерда? Ҳастай доставка, любой ҷои Питер аст. Ҳамин рӯз як бачара қапидан, ай граница омад, қапидан, Красное Село бурданш. Исмоил ҳаш, зинда бошӣ, бародар. Исмоил ҳаш кадоме аст, инстаграм омадага. Давлат Маҳмудов, рости гап, ман ҷуро намедонам, киро гуфтесисам. Оилаш украинкай, хеле ман. Баъди чак-чаки борона мега ку, я шикамба. Бояд 3 моҳ теҷакеда бести ба биёӣ. Лекин ҳамин гапа манам фаҳмидам. Ҳамин додари ман мегум, биёем, депортш накунам, бо нав як моҳ шуд рафтан шуд. Лечи хардим рӯзи 18-ум. Баъд патент надошт, ки гости буд фақат. Ма документ намекунам, гости мекунем кард. Хам часто мекунам. Номерои ватсап. Багасан ламскида. Номерои ватсап ман эфир дамозӣ. Зинда бошӣ, ака. Я порс қуртови рӯй кун, ака. Благослав и Москва ман дорум, дорум. Иншаалло, ман мерам. Аввал дро, я чӣ ку, бочка дро. Я дро, ами бочка дро. Хай, хнукай, охи воспаление. Дро, бочка дро, я массаж кунам, я. Ман инҷа бахусам да ка ту рафт инҷа хоб кам. Телефон бе. Ами ами доктори мана гауза массаж кунам. Гизалаи бад. Ту оли ягон бор гирифти ҳамҷа? Гизалаи бад массаж мекунам. 3-4 рӯз пас мумкин нест. 10 рӯз хатия дар байн нест. Мумкин нест айда тез сезон. Биёин, биёин, биёин. Иншаалло, ман мерам теҷа, имина ром, ҳамонҷо шуморо меём. Гап нест, биёем, бародар. Исмоил, мегум, хором чақчақ дорӣ, мегум, гум гӯш када шинам чақчақ, гап нест. Не, не, 10 рӯз пас мумкин нест, ақаллан я 8 рӯз, 10 рӯз бояд гузарад. Резко, резко гирифтан мумкин нест, ақаллан я 8 рӯз ё 10 рӯз бояд гузарад, баъд фоида мекунам, медонам. Исмоил, мегум, хором, гап нест. Ака Исмоил, ман равм хонаи тағоим, шуморо суроғ мекунам. Кай вақте рафтем, гав занен, ҳами гӯен я блогер рай даҳами меган, я манам дар ҳамон тараф блогер, тамом, дига нест, ҳама мешиносам. Занак массаж мекунам? Не, занакҳоро массаж намекунам. Бугу, хай, интернет занг мезани, клиент отказ накун, бале, бугу, занг мезани, миян, охи занако. Занакҳо ки массаж мекунад? Интернет бидро. Э, не, ту ин хидмо нагуфтеса, интернет пира хидшон мегира, хидшон. Чанда ҳиҷома? Ҳиҷома 2000 рубл, банкаш дадрнаш, бочкаш, бо, короче, бочкаш, банкаш, массаж, ҳамаш. Овозот баъди зангат мезанам, паст меша. Охи занг мезанам, настроение мепара. Охи инами занг мезанам, занг мезанам, сарам вайрон меша. Овозат баъди зангат мезанам, паст мешавад. Не, эфири ман ҳами 100 нафар меша, зато эфири тоҷикона. Охи дар бораи гови ала гап задӣ, ҳамун 100 нафар шид, бо. Гӯш ки, на ҳақоратай, на ҷангай. Ба худо ки. На разборай. Ҳам нақл кард, гуфтӣ ки момам як калучпенсия. Бачаҳои эфир меодам, як рӯз нақл кард, бема гап занам, сори, гӯш кунед, бачаҳо. Гаш гуфти таре ан бечорак момам, бечорак момам гуфт, гаш гуфти таре момам гуфт, пенсияша гирифт, гуфт, як калуш харид. Бечорак момаш пенсияра харида, калуша харида. Исмоил гуфтай: «Бачам», гуфтай: «Ҳо, мома», Гуфта, илтимос, ҳам калушаи мара эҳтиёт. Гуфтаи, майли. Ба ҷои эҳтиёт кардан, ки гова сини калуша кард, калуша хӯрда, кампир, гуфтаи, хонаам сӯхте, бо як моҳ пойлиҷ мегардам. Кампири ҳилол. Калуш надоштан? Иринка доштан? Гӯш ки, ту мана, момои ман ҳозир 96 та дуромадага, фаҳмиди, гавзанай. Вай кампири ҳилол меган, я барбар мардуми Ваҳдат обига. Да ҳила гума, албатта. Гизала кампира ҳила да не, вай ба худо хеле кампири шери нараям. Ирӯз эфир дар бораи моман. Шаҳри мо дар баронаш э хат хе даф шав, сара вайрон нака, хело клиентора чой дорам, хе, ба худо. Чой дорам. Дар шаҳри мо э як минут қитям мардум гав занам, ба худо ҷазир кардам. Айнои бачаҳои Калхозобод, салом бар шумо, саломат бошед, бачаҳои. Ака Исмоил, таваллудтон чанда? Таваллудам 93. Дар шаҳри мо дар Воронеж ҳиҷома 1800 сумае, ҳамаш дар дуруш. Соз хай. Иҷарам скидка мекунем. Бочка, банкамонӣ, массаж, ҳамаш 1800 сума. Хай, ҳар ҷо ҳар хелай, бародар, ошо ба шумо. Бин, бин. Ҷам кунам, ҷам кун, рост мегӣ. Акар шер. Майда майда чизота ҷобаҷо кунам. Самбуса хӯр, охир, яки Алишер гизала самбусуа танурия сол будаи. Ӯ канала ки ҷо кардӣ, ӯ канал рафт айба. Салому алейкум, Ваҳдат ба пеш, зинда бошӣ, бачаҳои Ваҳдат. Ман худман ваҳдатим. Рост мегӣ, бехафагӣ, радно. Давлат Маҳмудов, зинда, брат. Ҳамун давлата даф кун, бирава бигалайф. Хатлон теҷе ба пеш, ака, зинда бошӣ, ба пеш. Исмоил, ба худо қасам, ҳамун рафиқат эфира ҷазир кардеса, хит кардеси. Гап надорам, бачаоча, зинда бошем. Як коргари ҳамин корхона ма қуртовои гизала мекунам, ки мами қуртовош номери як. Гап надорам, бачаоча. Исмоил, шумо мада додар будаем. Ман ёшум, ман ёшуму хаяки зиндагӣ камтар пир карайман. Пагаҳ барномаи рӯзгори муҳоҷирда иштирок кардагиам, тамошо киде. 59 нафар, фақат дуроен, дар комментария лайк монену ягон гапи хуб нависонен. Ҳами мардум, ҳама каса ки Радиои Озодӣ бина, талхкаф шава, гӯи Исмоили қадар бародару дӯсту рафиқ дошта. Исмоил, шумо омада додар будем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародар, зинда бошӣ. Зада сада сарашкун, чақчақсоз рафта. Исмоил, коргар намегирӣ? Не, намегирам, гап нест, додарум, зинда бошӣ. Пага барномаи рӯзгори муҳоҷир, Радиои Озодӣ, Шаҳлои Гулхоҷаайку анавайда иштирок кардагиам. Ҳама каса дуроен, ҳамунҷа бисёр чизе мефаҳмем. Унҷа дар бораи ман бисёр гапҳо гуфтагиман. Ака Исмоил, фикри назарта нисбати бохтарӣ? Не, кордор нестам шон, Абдуҷаббори Абдулло, ягон тишта кордор нестам. Чӣ ки меган, ман ҳами каналам ҷура тоза, ҳами бародаро қатъиайда мақсад, фаҳмидӣ? Кордор нестам шон, на даинаш, на давеш. Соати чандай? Рости гап, намедонам соати чандаю, лекин беҳад барномаи хубай. Исмоил, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Суҳроб Абдулҳақов, салом. Ака Исмоил, соат чандай? Намедонам, рости гап, оли ман соат чанд мебураваю, леки пага меб. Саломи кангиртӣ, брат, зинда бошем, бачаҳои Кангирт, духтарои Кангирт. Салом аз номи бародарои Панҷӣ, аз Саратов, бародарое ки аз ноҳияи Панҷен, зинда бошед. Машаалло, раҳмат барои ответ, ака. Акам сарша об дошт, кушташ мегам. Ака, ман духтар, ман оператсия кардам дар Душанбе, сарша об дошт, куштош. Ман мегам, Россия роҳӣ кун. Наметавонам сбор кушода, бародарам. Дар бораи гову чаронӣ нақл. Исмоил, 24 соат кор мекунем, то соатҳои 1-2 кор мекунем. Исмоил, ту шери нари, ака. Зинда бошем, бародаро. Шефи ҳами столовый куҷода? Ман худмам шефи ҳами столовый. Кияй бо шеф неву, соҳиби ҳами столовый ман худмам. Айван ҳамиҷа арендааш худмам, ҳамаш худмам. Ман метро Парнас даём, як бор мегум, биём столовый то. Биё, Шарапова Фараҳноз, биё. Охи, ҳолиам дар эфирен. О, хов набуд, ҷура. Мақсад, кадом адрес даи? Санкт Петербург, метро Приморская, Железноводская, 68. Ака Исмоил, чанд зан дорӣ? Рост бугун фақат. Якта, як зан дорум, мардак буре, як зан гирифтагӣ. Як зан дорум, як духтар, тамом. Як духтарча дорум. Ака Исмоил чанд, бародар Исмоил, зиндагии Аллоҳ пешгоҳатро рӯшан кунад. Омин, омин. Даф кун зубора, бин, ҳолиам тамом нашуда разбору. Ҳамшар, хов надорӣ, чӣ бало? Кор дом, охир ҷои кор дом. Таҷ Муслим наменамояд, намедонам, хеле шуд, хатишкао назадем. Подвал даен ҳолиам? Ҳо, подвал дом. Насиб, ягон рӯз меҳмонат мешавам. Зинда бошӣ, гап нест, биёем. Исмоил, равем Питер, чӣ хел қабул мекунӣ мардуми Воронежа? Мисли дигар бародаро. Аллоҳ бачадортон кунад. Омин, омин, омин. Исмоил, ягон зоти одамда кор нагӣ. Беҳтарин инсони, ман любое время эфирда то охирша ҳастам. Гап нест, машаалло. Дуюм, сеюмша кай мегирӣ, ака? Тай шата кашидади бада, коре мекунӣ, ки ҳамин шаб то саҳара ман дар угли хона рост бестуму ба и гапо. И бачаҳои ганда, шумо бачаҳои ганда, хеле саволо натиед. Ин саволое ҳастанд, ки одамо ба дор мебаранд. Гап нест, зинда бошӣ, зинда бошӣ, Абдуҷаббор. Ин саволоро ҷура дар иҷо наметиҳанд, охи. Э, бачи сода, иҷо дар ҳоли бо ҳазор дӯсту ҳазор душманам ҳаста. Яке гап ба хона мераса, ба меган эфир броид, ман тамом, дига эфир намеброӣ, ки ту занг коре накунӣ, ки ҳамин блогериро бас кунем. Ба ҳамин як саволи ту фарзанди худ даволӣ. Зинда бошӣ, якта буги, брат Исмоил. Мурем, ҳамун як ташқати мурем. Авиакасса кор кардеса? Чото номрои ватсап, ватсапмона маҳкам караган. Ҳозир ба як ватсап кор кардесем. Рӯзои наздик, иншаалло, ватсапи дуюмоно мекушоем. Ӯ номроро ватсапша маҳкам кардам. Ала бугу, вайронуш кардем, ака. Бачаи ача, гап надорам. Зинда пир нашидай, братишка. Куру қурутова мезанӣ, руд ранги фатир шидай. Шикам буш пешташ шақафоа. Шери дара, Исмоил, боши, зинда боши. Руд дега ранги фатир шида. Роста дига вақту ба Салом алейкум. Ам ту намехӯрӣ? Як бор мехӯрам. Вақта дуру меган, айхо меяд, чимаш гӯя, чимаш бедор меган, чи ҳастай, бихӯрем. Мезанад дилаган. Дурӯғ мегӣ, як дурӯға нагӯ. Ман дар як рӯз, мардак, борӣ дурӯғ гуфтесаин. Шашта қурутов мехӯрад. Гохе рӯз ку як коса шӯрбо мехӯрам, тамом. Гохе рӯз мебиём, обедода мебиём, ягон чи мехӯрам, бегаҳ камакак ягон чи, хеле нон мехӯрам, чой мехӯрам, тамом. Исмоил, каллави почаям ташкил кунен, илтимос. Мо уқа ба қурутоб майл надорем, илтимос. Каллаву поча камтарак тайёр куниш қин дохи. Ами муҳайё, ба худо, куш канда шид. Биги адреси ҳамира, ман барам ҳозӣ. Оха, гир адреса, бар тешо. Биё. Хиран ҳамиҷо охи. Муҳайё, биё, ман митеда барам, ба худо, кандар шид яй гуфтанам. Ба наздикӣ мерем кафеи шумо қад пацано. Мегум, ахир на қурутоб омад, на киҷои Тоҷикистон, шаҳри Ваҳдат. Лайк ҳамаяко, я ташаккунем, киромон миннатош. Лайк ҳамай, рост мегем. Салом алейкум, Исмоил, ба пеш доқӣ зебидаед. Зинда бошед, Исмоил. Саломатӣ боша, ҳамавақт одам фарбеҳ мешавад. Ака Исмоил, тоқира аз куҷо дуздӣ? Морам роем дуздӣ? Надуздидам, ини ми бача рафта, ки ҷои харидаи орай, тоқи ҳаминай дар сар мондам. Ҷома, тоқӣ. Ҷомарам ай ҳаминай, тоқирам ай ҳаминай. Қурутоб да гап надорум, гап нест, зинда бошед. Звукотон паст баланд шудесай. Охи дар байни эфир занг мезанам, барои аввал мо думон миён чахчах карда мешинем қатитон. Гап нест, биёин. Тоқида Кӯлоб навистагия. Кӯлобия и бачаак охи. Э бача, чӣ ҷавоб наметӣ? Лайк кама мегирум, мегум, чӣ мехӯри ёши? Лайк ма мегирим. Мегум ки чӣ ҷавоб наметӣ, лайк мегирим. Лайк қарзо да гивалда. Да я видео гуфту лайк тора гиред, бо да идиш лайк бурем. Ку ава мега. Ман мардак бори ну чизе шумо мехӯред, обод бошӣ, зинда бошӣ, Давлат Маҳмудов. Эй, гап нест, ҷуро, ба худо хеле ҳам қати шумо гав мезанам, мардак бори асабом ором меша. Гоҳ рӯз хай камтар зиқ мешавам, асабом ором меша. Ака Исмоил, кадом намуди варзиша дӯст медорӣ? Хӯрдана. Хӯрдана не я. Хӯрдану хоб рафтана. Фақат бихӯрто. Мухлисои худ дар Шаҳритуз зинда бошем, бачаҳои Шаҳритуз. Дига ай пага Дар метро Пролетарскем, иншаалло, мерем ягон. Гап нест, биёем, бародар. Бахтида Исмоил Тоҷик дига қа популяр нашиди. Фақат Қурутов. Ҳеҷ ягон канал номаш Қурутов нест, биё намин та Қурутов мекунем. Я паспорт Хорошо, мекунем. хорошо, да, гап нест. Қурутов. Сар пара вайрон кардине ки. Муҳаммад, чӣ ба сарта вайрон кардам? Исмоил, барори кор мо рафтем, саҳар мода кора. Эй, гап нест, Давлатҷон, Алло нигаҳбон рафт. Ака Исмоил, чой кабуд задаси? Не, чой фомила, чой фомила. Шогирдат сира ошкор кардес. Рост ҳам мегум охи, фақат ҳамин 24 соат Эй, Қурутов шогирди мегӯям. ман як ҳаёт ами раем, як майда хов кунем. Гап нест, равем, хорем, бародар. Э, биё. Эй, ҳавая бигӯ, як минут хаб кунам. Э, биё, ба худо қасам, муртаза бигем, ямахай мара ай хонамо биёра. Ҳар мега я эфир ки гар надони қадри Қурутова, дига лайка намон. Дига на хонамон. Ямахай корт 80 дорум. Туй мегзаронем. Ма бача як нафар дар кора охи барои комментара тасфондан. Гап нест, сай зинда бошӣ. Пиёлатона монед, мо чои талх нӯшӣ меоем. Гап нест, биёен. Сам дели қати бачаҳо будем, шогирдут мишат кард кардод лайкошона, обратно гирифтан лайкошона. Намонем. Не, бешӯхӣ, ака, кадом намуди спорта нағз мебинӣ? Ман рости гап қариб як сол бори гӯштини миллӣ машқ кардагиам дар Донишгоҳи миллӣ. Зали Донишгоҳи миллӣ да бачаҳое ки дар Донишгоҳи миллӣ буданд, медонанд. Баъди вай баъд ҳам дар Россия, дар Тайци, ҳами Питерда, ҳам дар Тоҷикистон давраи ҳами студентимда карате машқ мекардем. Баъди гӯштин карате киёкушинкан мегӯянд, як намуди спортай ку ҳавайда машқ кардагиам. Ин давраҳои бачагӣ буд, оз дига ай киҷо карате лигора бардошта наметонем. Ира записи эфирта тамошо кардам, як духтар гуфт, дӯст медорам. Гуфти, хе нагӯ, худат акаву додар надорӣ, мурдум ай хандара. Салом аз Амрико, зинда бошем, бачаҳои Амрико. Ака Исмоил, чой рехтӣ, сурати дил биромад. Хай, гудмони гуфтам, бигӯ хай. Чой рехтум, дуруш пури мағзи нуна. Ҳеҷ чоя бин, дуруш пури мағзи нуна. Чин? Ака Исмоил, чой рех. Дай дари чой ман нонам астай, печинам астай. Чой астай. Сафедка нагуфтӣ. Нагуфтӣ сафедка. Ямахата биёран, дига орзу Исмоил намефаҳмам, биёр. Ямахара бим девона мекунам, ба худо. Дар дуруни метро тиёна мехонам. Бачаҳоро бин пешона. Биё, чизотонро барам, бо пешона. Ҳамин сарчоқ чипчирка. Пешона тоза ки, салфетка пафетка суруш кардам. Суруш кардам, мехӯрам усна. Ай Рамазон пурс. Чира пурсим ай Рамазон? Беҳтарин чой. Гап нест. Чой беҳтарин. Ина, ина мира ту бояд кунӣ. Медонӣ барои чӣ? Не, ман намекунам. Ба худо шикам ба об кард. Ина ми қадам. Ака Исмоил, чӣ хонден? Ихтисостон чӣ буд, ака? Ман Донишгоҳи миллӣ, факултети биология, факултаи биологияро хатм кардагам. Дар Кафе живой музыка Зафарча намерасад. Ай, дар кор нест. Исмоил, ҳамавақт мо лайк мезанем, зинда бошӣ. Э, бошем, бошем, зинда бошем. Саволои шахсӣ чӣ дар кор, Бибисоро, Бибисор Қурбонова? Саволо саволое нест, ман дар эфир ҷавоб диҳам. Бибисор мада ошиқ шида. Кароматулло Искандаров, тоқӣ мегад, ака, гап нест. Тоқӣ мега, мӯи сарам не ки баландтар, пага мӯи сарам паст кардам дар коре ки хелаш мӯи. Ай, Рамазон пурс, чоя чӣ хел резум сурати. Хай, дар оянда кӯшиш кун, калаву почарам ташкил кун, Исмоил. Дорем, бугӯ. Ака Исмоил, гап зан, канали мада подписаться кунанд, канали Фирӯз ТВ да подписаться кунед. Гишна мондум, ай кор биромадум, нони пешта дидам. Э, гап нест, биёем. Салом алейкум аз Қуртоб, як салом алейкум. Ваалейкум, акай Фарух. Зинда боши, акай Фарухӣ. Шогирдоша бафкем парда қосимайку мегӯи калав поча. Кинем, хеле чой рехтага. Не, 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 Рамазон мега, дар чоем сурати дил биромадага. Медонӣ барои чи сурати дил биромадага? Барои ки чоя паст рехтагӣ нест, чоя не, хеле баланд рехтагӣ. На, чоя баланд резӣ. Ҳеч немея, монтажа, я шайтона. Ака Исмоил, хӯрокҳои миллии тоҷикӣ чӣ дорӣ? Шӯрбо, лагман, қурутоб, ош, манту, фатиршӯрбо, казанкабоб. Дангича. Самбуса. Дангича, калав поча, дангича. Ношки, шашлик. Далда бугу дорем. Чӣ дурӯғ гум охи, чизе. Набудамардаки ху мерем, иқалюби мехарем. Бародароро дурӯғ мегум. Иқалюби мехарем, иқа гандум мехарем, мешавад дангича. Бо мегӯй ки ма миллӣ, куҷо ту миллира мефаҳмӣ? Не, астағфирулло ку, Юсуф. Рошук дорем, бе рошукомона нишон. Акай, беҳад бисёр гов мезана, аҳлянати. Бача чо, уҷада соат чандай? Соат иҷада 12 шуд, чун чанд шуд? 23:28. Дурӯғшон мегӯй, на, рошук дорем, дурӯғ мега. Диди, чикри фикри, рошук мошук дорем. Ямина набуророхи, ба худо. Ганда бамаза мезанӣ, даҳанат дубои намуд баҳор мегира. Аши баҳориро мегиранд, ки гил лӯла мешукуфӣ, кайтармат мекунӣ. Медони, я одам чӣ нависондай? Айдинай нависондай, айдинай ҳавая ҷанг мекунӣ, аҳ, зинукша нагирӣ. Ина як моҳ шуд ҷанг кардисем, зинукша намегирӣ. Хай, охи дурӯғ мега, ки қавқотҳои миллӣ дорем. Ҳамин роста намегӯм. Ина биё, дангича мекунем. Чи ду та луби фасовира меги, мепартои дар тарелка кун, як гала луби мехӯрад. Ту соат ку дига тамом. Скори фомше баша мега, Исмоил виновата. Мардуми Краснодар, ошхӯрӣ мерем Питер. Исмоил, гап нест, биёед. Ин қадар хушрӯи бад шудем, чашм нарасатон. Бо бегоҳ кор баромаданатон таваҷҷӯҳ. Бачарам хушрӯ мешуда охи. Анҷа лав цурхӯ ки тамом. Капсан дар кор нест шумо. Не, афсан, рости гап, дар кор нест ҳозираш. Як чӣ гап мезанад шарик. Бародар, ошхонатон дар куҷо ҷой гирад? Дар шаҳри Санкт Петербург да. Давлати Фирӯз, салом алейкум, сози, ака? Алҳамдулилла, меша, соз, тенч, хуб. Ана биёин, бачаҳо, ҳамин. Исмоил, гапҳои ҳамун бача дар буханд изо накаша. Ҳей, бугу. Мо пага метро Петроградскийда кордем, насиб бега меем. Гап нест, биёин, муҳайё. Кадом одамоеда ки доставка дар кора ош, чӣ авқоте бошад, муҳайё фақат доставка менависози поён. Не, на самом деле, агар ина одамое ки дар стройка кор мекунен ё ки ягон ҷои кор да одам бисёрен ку, гап занен, доставка ош мегирам, мебарам. Заказ чанд килои дар корайтон, ҳар рӯз дар кор шава, доставка мекунам. Ҳозир пага як видео кунем дар бораи он. Ҳози кохи ҷома дар танат, атлас дар танат, тоқӣ дар танат. Бо пагам раван бам ҳансиф ҳаметун дар рӯзи тиш мепӯшад, бо мегӯянд ки ҷомат ку. Манам қори бачаам ҷазан мегирам. Мо худмон меем, гап нест. Сиғира қория бо ай Тоҷикистон ҳофиза паскадиёна. Мегум, занта дӯст медорам. Ё ҳамин саволои шахсӣ чӣ дар кора охи? Меҳрубони Бале. Равшана овардеста. Москва надори доставка кира? Меҳрубони Равшана. Меҳрубони Равшана раве, гӯе ки қати Исмоил дар куҷо будӣ? О, қати ая ҷои шиштагӣ будӣ. Хай, мехона, ҳеҷ гап не. Тоқит зур неки, яка гап нест. Шакарови ба куни пиёз дорен, айнамуди шакарово даст меган, дӯст медорам угадай. Шакарови ба куни пиёз. Охи, шакаров надорем. Инаҳо дорем. Вай, охири шакаров нест. Ҳамира нишон додам, ёхи. Ози ту маззаи ӯ шакарова намедонӣ. Медонам, бахто. Дар ягон ҷои Тоҷикистон. Мардам, бебе, шакарови пудинаи лави дарё хӯрдагӣ. Ӯ маззаи шакарови Симиганҷи дигар. Ҳеҷ Симиганҷ аки дар болои кӯҳ ова ба Вай, бисмилло шакаров. мегирена. Ки? Шумо. Беақлӣ, мо дар даруни об меминем, хе девонаи чи? Мо ҷои беоб мекӯвем, равем бесе мегӣ. Оли ман аҷиборак мон як об 15. Шумо блогерон бояд любой савола ҷавоб битен. Роста мега. Блогер шудем гуфта хурде, охи, гуфти як гапо. Ҳамин чизе бигам, ҳо бугӯ. Гул дар даруни трактор. Айнасобун да гап нест. И биби Сорода иқа интересный шидай. Найсона очай эс саратмана бадбахта бичхеле ахорат кардаса. Инами инами бос медони кия? Ай сара муш пуш намише сардам. Инесай ёқ падара бедаф чӣ кунем? Заблокировать. Ака, браки. Давай, рӯи сафед. Мазара грезонди. Нахотам хеле ахорат кунӣ, бадбахт. Ту доча надорӣ, гупа. Вай, заблокировать тамом рафт. Али бача теҷе, зинда бошӣ. Э, ва ё одамои хеле папути яке медроянд ку, авоён хеле одамо. Ака Исмоил, як гулмаз буген, иқа бихандем. Рости гап, гулбаз ман намедонем. Чихел дар қишлоқон туй Самар намуши. Самандар. Ҳм? Самар Мегӯм. Самандар. Мегӯм, дар Як бор қишлоқон туй удалить намуши. кардам, Самандар. Агар ки як бори дига як гапи хато менависӣ, карат удалить мешӣ. Гул дар болои тав. Гул дар болои тағораам барангита гу хаб кунам. Салом алейкум, фархориё, саломат бошед. Юсуф, биё. Ҳама каса Ай хушкел. куҷои, ака, шаҳри Ваҳдат. Э бача, ҳамин савола як чӣ пурсидам, ба худо. Аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симиган. Кира ҳақорат кардан? Мана. Чӣ механдӣ? Чӣ механдӣ? Як гап, ба худо. Як гап да. Меша, алҳамд, як чой дам ка. На. Чой гарм. Бо мегам, ман ҳичи намехӯрам, шашум чойникай Гул бучи. дар болои кафе, авқото клиентода бепул. Роста мегам. Э, бародар, Э, наход бахшида. ҳақорат кунӣ, та ака Исмоил боши зинда аз номи ёвониё. Зинда боши, мардуми ёвон, ёвониё ба пеш. Ами биган, ай ҷой бу ки ман намегӣ, ғармиён бугӯ. Я ёвонӣ доштем ҳамкурс, Далер. Ёвонӣ. Ҳозир чӣ шудага? Алай ҷун. Бешози ганда корбари калон шудага. Чӣ шудага? Истиқлол да врачи калона. Врачи чи? Э, неки тирам як вақти силфата нам ёфти охи? Ман умра кардам. О, Хеле ҷунбиди шикам ба дам намисада. Фақат тихбириён мехӯри, чӣ номи куртов. Як чи гап мезадай, амрат, рост мегӣ. Ака, хай, рост меган, гап ҳаст кам. Чах-чах ки қатъия Охи, мухлисот чах-чах охи. Оли ман слишком дерам инами ҳози ман агар сайт викун ку, Ҳа. ба худо қасам, ки дар сайт ма ку ранги ҷамъабозор мешавад. Ман медонам охи. 500, 600 кас дар гитара Ман мегӯм, дар фаҳмидам. любой ҷо бояд мехонам. Ман фаҳмидам, сайти манда ҷамъабозор дар кор нест. Ҳеҷ гап нест, сайт да фақат кафтар дорем, қумбрӣ Кам дорем. Бародаро ранги ман бекор ино кайф мекунанд гавзанӣ. Ин шахс трансфер выходной додагианшон барои ҳамо нашро мекунам. Симиганҷиё ба пеш, воҳ, касе ҳаст ай Симиганҷа. Зинда бошӣ, бемаъне ча. Дар куҷои Россияи? Дар Санкт Петербург. Сарум дард кард, эфира ҷазир дорад. Рост мега, бе мардум мана савол додисия, ман саволошонро ҷавоб дидам, ба худо. Оддӣ карда гап зада. Амрат ҳам азаш нест нависонда. Не созаи худшад ба ҳамхели девонагӣ мезанад. Салом алейкум, Исмоил. Ушт шава, уш шуд шава. Қасам нахӯр. Қасам нахӯр, ҳеҷ ка намерасад. Сайти ту ай ту дар ҳамиҷа халос нашидест. Илоҷи туро дар ҳамиҷа нарафтеси. Хоб, алай ҷон, бу душманои ман ҳамиҷаанд. Рӯзи метавонам. Ака, чи да тухми мурғ қимат шудай да Питер? Чандай нарх шакар? Рости гап намедонам, ака. Ҷомата гап нест, брат, зинда бошӣ. Шавтон хуш, таваккалтон ба Худо, муҳайё. Шавтон хуш. Якҷоя эфир кун, ҳамин шарикат набоша, ака Исмоил. Охи, нестай ҳаму хеле ҷо. Любой ҷоро ҳастай, ки ҷо накунӣ охи. Иштиёи тов, ака, зинда бошед, бародарои азиз. Блогер ё повар? Блогер ё повар? Ман ҳамакором, рости гап, ман ҳамакором. Саломат бошӣ, Худованд чашми душманат кур боша. Зинда бошӣ, бародарҷон. Сурудҳои классика сози, ака Исмоил? Алҳамдулиллаҳ, мешава, раҳмат, соз, брат. Биё, савол ҷавоб кунем. Чӣ гуфте? Шумо савол те, ман ҷавоб метем. Ё ягон тут агар желание эфир даромадан дошта бошед, поёнда ссылка мондага яко, ҳамун ссылкада медроен, телеграми манда. Дар ҳамун телеграм чиай? Ссылкаи эфирай. Ҳамун ссылкаи эфирда медроен. Ини михи ранги ман видео қати гап мезанем. Агар желаниетон бошад, кадоме желаниетон бошад, савол те, ман ҷавоб метем. Шумо нарен, зинда бошӣ. Дина гуфти, ака, массажи вакуумный ҳаст, чанд сума, ака? Массаж қати фитобочка 1500, агар ҳиҷомаша гирӣ, 2000. Дина гуфти, зинда обод бошӣ, брат. Кадоме гапои то менависа, пеши мо ёвониё роиш. Зинда боша. Аз номи бачаҳои Самара, Сизран салом. Зинда бошем, бачаҳои Сизран. Аки дохди худо, қурутобхӯрӣ рафтисай. Гап нестай, биёя. Қурутоби номери як пагоҳ. Саломат бошед. Қурутоби номери як пагоҳ, оши наҳори хайр дар сеюм ошхонашон садовида, соати 2. Зур ку амта намеша дар телеграм даромада. Чуа меша ку, Худованд меғалтони телефонма наҷмон стола ки меғалтон. Худованд клиентот бисёр шавак, шогирдат рава, кор куна. Симиган бугуш, кулоб нест ки курбақара балангар овтӣ, бугуша шогирда. Баъди минбари муҳоҷир эфирда мебироем. Чӣ? Ака, Москвада қурутобхона намешава? Помидор, бодрингои ман чӯ намешава? Айман дар холодильник истодага, 100. На овара, ман намедонам, ту дар холодильник мондагӣ будӣ, морозильник да. Э, ба худо, ака, амрад як чи пул буда. Салом айноми бачаҳои Москва Сити. Зинда бошем, бачаҳои Москва Сити. Салом айноми бачаҳои Бадахшон, ака Исмоил. Саранг тамавул фуксозу тамавул ҷуру. Медонам, ман хизмат кардагем Помирда. Да чиз гапей тамавул ҷуру фуксозу. Телеграмта намеша даромада? Чӯ намеша даромада? Мешава. Салом, Исмоил Тоҷик нависонен, англисӣ қати телеграми мана. Салом алейкум, ака Исмоил. Зинда бошед, бародаро, хуш омадед. Салом алейкум аз номи бачаҳои метро Приморский. О, бачаҳои Приморский, биёин охи, дар куҷоин шумо? Ки ака, мо айванҷем. Ҳа, бачаҳои Ванҷ. Иҷора кандагем ку, решёткаҳои байно инора кандам, парда мебурам, мезанам. Нумхе парда мезанам, вайшам парда мезанам. Бер мегирам, чи неста ё вай заказ мекунӣ? Айҷо заказ мекунӣ? Эхат зан зан Муртазо тайёр кунанд, амҷои ту мекунанд, размерша ти мекунанд, амина. Ё ҳамин свет, ё ки ҳамаша дига свет. Дига свет кунам. Нимина дига свет кунам. Ту пага аёд наброя, амина метр кун. Тайёр гир метр ку галзам. Ба чӣ хеле мекитӣ? Бобои қанд наёмад? Не, бобои қанд дига наомада. Ака хушромона ба эфир бихав. Намехӯрам. Ваъда мешавад то сараме. Ман ту мехӯрӣ ки биё? Намехӯрӣ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ака мара брора иҷа ки случайно даромадам акаҷон бахшиш. Гап нест, брат, ина мебурорам ки случайно ина буровардам. Зинда бошӣ. Кӣ будӣ? Ака маслиҳатот баъд мекунӣ. Ака я студия кун вақти эфир ғамат натан шогирдо. Гап нест. Насиб паго барнома дорем. Сенакшон одинаковая, просто управление колонии бадави 7 шагов. 2060 ближайший, знаешь, не я имбря. Агар нашав ё ман пандора тум бигзарони акаро кайгаша, як ага шавад кунам. Е ях караги неса мешаи. Мешаи, манам шидесе. Шогирд куҷо шуда камҷа? Манту мехӯрен, манту биёем бародаро. Манту мехӯрем, манту. Мантуи тоҷикона. Я такой центр ку, поинтарак яму аш. Ман сафи накунам, инҷа рафтам вардум. Я духтара. О. Ба маза. Действительно ба маза. Бойна ба ҳамин нони очаги хӯрем. Ман пичин таки. Ака, нулай хита буги дар ҷой бизан. Ай пичина дадри чой партов. Хохи нулай хита. Бо мардум нагӯянд ки дадри чой ки пичин биромада. Оя, хел мешава. И случайно чӣ мекоӣ? Эй гап не, бо иштиёқ зинда бошӣ. Биёем бародарои азиз, ина мантуи тоҷикона мезанем. Оби даҳанам рех. Дига ҷо чоро хӯр. Ман дар ҳамин эфир бояд хӯрам ки реклама шава охи. Нигоҳ кун. Ҳамаша бихӯр. Якум бор хӯрдест. Дӯстиро ҷустуҷӯ дорему, аз амонӣ гуфтугӯ дорему. Расми хуби тоҷиконро гум макун, мегӯянд. Дӯст ояд гарм дар оғӯш гир, расми хуби тоҷиконро гум накун. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Ин пичина ба худо нитои бад пафти мулоим мешава, лекин хӯрда намешава. Хай наход адри чой муни ҳамин охир. Буки ай чой ма чӣ ма пичин. Ай дил биромад ай ма пичин. Ай тани ма ҳам бихӯр, гап нест. Ака яке ягон занак бага бигирам мегириш? Не, намегирам. Мана бисёр меган хеле. Давлат метиҳем ша. Қанд тазан Исмоил тоҷик симиганҷӣ зинда бошен мардуми тоҷик ҳита гап нест ака. Тоқита гап нест несида. Ҳоҷӣ, хеста хӯред авқота. Рост мега, бача ёш кашпалик меранг. Ака, зан наги, нонта нимта накун. Бо бо зан нона нимта мекунад. Зан баракатай. Ака Исмоил, кафе хунукай, чида ҷумъара намебурӣ? Ҷумъа ҷумъаи тоҷикия охи, пушту паҳлум хунук мехӯрад. Ол ман 50 ҳазораша мегирам, ба ама ҷошкаган. Э, те, дахда, Тоҷикистон духтагия. 50 000 рӯй ки ота оча да як ҷома хара, ота дар Тоҷикистон пуша, Охи, кайф кунад. Шумо мекунед. Ура мегирим, тамоми давлат мегардам. Технолог. Магнит, технолог. Технолог. Не, пятёрочка. Дар эфир гушнагита изо нишон додасти, изо намекаши мард. Ин гушна неста, ин реклами Када? корхонама, авқотҳои корхонама. Ман худам дар эфир нахӯрам, ки мехӯрам? Ёрдам мена. Ман дар эфир рекламаи корхонаи хидма каресам. Ту, бародар, салом алейкум, ака, созен шумо? Иқа бисёр гап мезана. Чӣ тамом, ака, саломат бошӣ, бародар. Мана биёин, манту, мантуи тоҷикона, марҳамат кунем, биёин. Тағо, як қурутобхӯрӣ очагира нишон тен, ака, дар даст. Дафъи дига қурутоб мехӯрам. Ӯ рӯз ош хӯрдум, ина ирӯз манту хӯрдасем, дафъи дига қурутоб. Савола ҷавоб де, савола нависон, ҷавоб диҳем. Нигоҳ кун, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ака Исмоил, беҳтарин инсоне, зинда бошӣ. Ош шава, кай мешава, ака? Ака, тоқа тоқа мехӯрӣ? Авқота худат нахӯрӣ, дига кӣ мехӯра, ака? Алло нигаҳбонтон, бародарои аҳли ислом. Хобои нағз ҳама ба. Ака, ҳамун шогирда даҳанша скотч кун. Рафт шогирда моли берун. Ҳамин мардуми эфири ман ку аз шогирди ман гирезон шудан. Ҳамин давлат вақт ки бисёре бад гав мезанад, мардум гирезон шуд. Бобо Исмоил, сози, тенҷи? Алҳамдулилла. Мешава, кай меша прямой эфири, ака? Ман ждать дорам. Кай? Паго мумкин, пагои дига мумкин, ака. Пагаи самолёт видео мекунем, мепартоем канала да. Парто, бародар, гап нест, иншалло. Боши, ака, яктаи, зинда бошӣ. Бале, бале, ман видео обращение карда будам. Акаҷон, ҳамавақт ба пеш. Ман зан ҳастам, хубиҳои шуморо медонам. Зинда бошед. Хуш омаде, бародаро. Не, тоҷик нест? Чӣ бумад? Фарси чӣ мешад хуш омаде? Ту галза, ту галза, райтарива. Не метавонам галза. Хуш омадӣ, бародар. Чӣ хел буд? Ҳама хуб буд? Хуш омадед, бо биёин, ҳатман биёин, бародар. Доставкарам дорем, ошно, доставкарам дорем. Бале, бале, заказ кунен, ош, ҳама чи доставка дорем. Акаҷон, чанд солаи шумо? 30 сола. Манту чӣ хел, нағз рафт? Бале, манту хуб буд, ака. Шабои хуш, Бибисоро Қурбонов, шабои хуш. Акаҷон, чанд солаи шумо? Ман 30 сола. Шери нари, айрӯзе қавми мана гав задӣ, гарени. Зинда бошӣ, брат, спасибо, приходите ещё раз. Сарат сабзу, рухат зебо, вуҷудат бебало бодо, ба ҳар ҷою қадам монӣ, нигаҳбонат Худо бодо. До свидания, брат. Приходите еще раз. Хорошо. Доставка у нас есть, всегда звоните на этот номер. Приходите. А, давай. Зур гап зада будӣ ҳамон вақт. Чӣ мега? Зур гап зада будӣ ҳамон вақт. Акаҷон, ош шаватона, инсони хоксоре. Ман як як гап мезанам дар масъала, дастм дар карде. Зебидай тоқӣ. Бешухӣ зебидай ма тоқӣ? Бешухӣ зебидай ма тоқӣ? Миёнбанд бастагӣ тоқӣ маст нара. Чиста тоҷикона кардем. Чӣ кунем Рамазона? Э, ба намон, э бача. Пас ки? Давлат, ба худо асабом вайрон шуд. Пас ки накун, намон. Гав зади се мохи? Чӣ? Чӣ? Кадом тараф оди мантуи тоҷик? 100 манту нахӯр, 99 хӯр, боз мардум наган. О, зебидай неки. Қатима мешуд, боз зур мешуд. Я одам нависонда, о зебидай неки қатима мешуд, боз зур мешуд. Ба худо ҳамин мардум изоно худо накау додар надорем. Чиво мана гап метиҳен? Чиво мана гап метиҳен? Ай худо наметарсе шумо. Як кас акау додари худо намихи гап чӣ хеле мешед? Чӣ мега ҳоҷӣ, аз хӯрданаш шикаматон калон шудааст. Сад офарин. Қати шогирд. Чӣ ҳол дорӣ? Алҳамдулиллоҳ, алдин раҳим. Ака Исмоил ҳамон, ака Исмоил ҳамон сага вазъиятш безебай. Чӣ кунем ша? Асҳоб, хе биё, охи ҷа манту хӯрем. Хе биё, қачақчақ эфирда, ба худо хе биё. На, ман манту мегирам, ята мешинем, каса чақчақ кара манту хӯри хӯрда, дар бораи ҳамун саг гав зада мешинем. Ҳамун дурӯғҳое мегӣ ку, саг ҳезумкунӣ рафтае гуфтӣ ку. Несонда ки беватан нест ғарибе ки кунад ёди ватан, дар ғариб будаи беёди ватан беватан аст. Рост мегӣ. Ман дилам хост гуфтам, нахоҳад дилат. Нависонда рӯза бигир, мо шер иншааллоҳ. Зимистона бисёр пӯшидаи чашм накунӣ акара. Кадом асҳобай? Асҳоби саг. Ака ваҷдат беру, ака пага даста. Дастқати ма дар Россия 5 моҳ шуда овқоти соз нахӯрдам. Биёем, бародар, ҳатман. Одамо дар ғами саган шумоманд. Ту коре мекунӣ ки ман ҳами шав ҷура. О, саха, салом. Наомадӣ? Ту коре мекунӣ ки ман ҳами ҷура, ман аки кунҷи хона да якпоа меситам да ба и гапои ту. Э бачаи хел нагӯ, як хел бачаҳо хуш ай сараш мерава. Бародарро Питер акара дастгирӣ кунед, салои бегона нареш, пешравӣ як бародаро пешравӣ худмон. Бале, рост мегӯед. Мардак бори нигоҳ кун. Нони тоҷикӣ, мантуи тоҷикӣ, пиёлаи тоҷикӣ, чойи тоҷикӣ, чойники тоҷикӣ, тоқи тоҷикӣ, кулоб, ҷоми тоҷикӣ, атласи тоҷикӣ. Хоб, тоқа мехӯрӣ акада боши бо Исмоил ама вақт ҳаққа гап зан, дар роҳи ҳақ боши, шер гап нест, зинда бошӣ. Тоқа мехӯрӣ, ҳа, ка даъват намекунӣ. Биёен охи, бародаро, ина биёен охи. Як сол шуд даъват кардесемтон. Чаро мебиёед қуртои ман? Алҳамдулиллоҳ, соз мешава, раҳмат. Манту бепула яка. Барои худум ҳо. На, ҳамин оваран ки хӯр ки пага саҳар вайрон меша агар нахӯре. Бега ё чизое ки намеран савдо ку охируша. Ҳавае мебиёранд, ҳама метиҳанд, мегӯянд хӯр ки пага саҳар вайрон меша. Ҳаққи назар шуда асоб гӯшнай нони қоқада чой тар карда хӯрдеса. Асоб хе биёхи. Ай Исмоил бобои қанда навар, не дига наварамша. Тоқита ваҳдатӣ накардӣ. И тоқи ҳами шогирд май. Кальян дорӣ? Не, надорум кальян. Чӣ да намехонӣ? Хондесам ку манту гӯштш бисёр ё пиёзш. Мантумон мардак бори пиёз надорад. Оҷа гӯшт ҳам дорем, охи ҷои гӯштфурӯшиам дорем, гӯшт ай худмона парная мясо дорем. Ина нав чорта гова рафтан, киштан, гирифтан, овардан, чанд гӯспанди дига қатӣ. Ай парнас. Ай чи Псков. Ака чӣ ба я нола мегирӣ? Нолиш мекунӣ, мекунӣ гуфтанӣ мантут ранги хингала. Хингалаша намедонам ку. Манту мардак бори мантуи гизалай, номери ягай манту. Исмоил номерота навис, не. Номерома лично туда наменависам. Чӣ хӯрдеси, шеф? Манту. Шери нар куҷои Питерда кор мекунӣ? Ко метро? Шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводская 68. Аламшо Абдуллоев Питер даем. Биёен бародар охи. Метро Приморский дам. Пеши ҳами дари метрои Приморский дам. Хоб, Яндекса Қурутобхона нависен, меброян ҳамон Қурутобхона аймана. Қурутобхонаи Приморский. Гражданин России, гражданин мир. Оши наҳор дода будам ку Абдусалом Ҳомидов. Оши наҳор дода будам. Шинохтим Исмоил. Эй вой, ҳамаро задам резондам бестоки. Нарасонда чойхона. Ҳамин рӯз гуфтум Ислома биё будурем, гуфт оилӣ. Шинохтим Исмоил. Ирӯз ҳиҷома рафтум гарени зуруда. Далер зинда бошӣ. Соза ҳиҷома хушрӯ ҳиҷома кардӣ, хушрӯ буд. Баъд Москва дум чӣ хеле меом. Москва даи? Ман мехӯрам, мехӯрам ба аз о тамом вайша намехӯрам худут худ. Башо. Дивонай чие маҷбур ман авқодусе. Намад Исмоили қимбақ, қимбақ. Ака ислам зуд худам дар ҷаҳон бино. Акаҷон як зан, акай чорта гудаки ятим дора. Шуш, оташ, Гузаштагиён сахт муҳтоҷа, илтимос, ягон ёрдам мекардиша, савоба. Акаҷон, зубора дар назар дорӣ? Ака, кор намегирӣ? Не, рости. Ойлика бигирем, баъд гап нест, биёен. Аниқ рӯзи душанбе пушуд миём, акаҷон, морам унҷа кор. Гап нест, биёем, бародарон. Дар қариби Мулло Давлат сахт монандӣ. Мулло Давлат, Мулло Давлат бачи ама май охи. Мулло Давлат бачи ама май, устод май. Хушу ҷавоб те гражданин России. Гражданин мир мегум ку, ака, чида номерото наменависӣ? Маша асоб дарои ку. Ман видеоҳои шуморо тамошо мекунам. Гап нест, зинда бошед, пухтупазҳои гуногун. Хаб кунгу. Ака, барандиёта. Маъруф, мерем. Куҷо мере шумо? Помидор қовӣ. Пага мери, мебиёри охи, пага да биёри намеша, Маъруф. Хай, ба бар барвақтӣ хоб буде охи. Ба барвақтӣ. Ин мардак 24 соата. Ака Исмоил, форота мепӯши баъд эфира. Намехӯрам, надоз ман. Ман рафт. Э, намехӯрам, ба худо мане. Биё, Маъруфам, ман атроф. Ман наметавонам дига хӯрда, бача, хӯрдана мурдум. Е, бародари азиз, бифаҳмем ора шуморо. Чӣ чӣ гӯш дора, ба худо шогирд ани. Ака, канали моро шогирд чия видеои безеба? Ба худо нигоҳ кар. Хеле хеле Не, байд. Намондаам бечора ба меҳр на музикамон. Ина суханта нашкаст. Ина. Э? Ина ман сабар бишош. Ака Исмоил. Мехӯриш бара бишош. Бехай, биё, амина бихасинем. Ман намехӯрам. Биё, ба худо, хити ман хӯрок. Гир, ба худо, як шати, як шама. Ба номи Ман туро як таъал карде. Ина девонаи моро бин. Нигоҳ кунед. Бобам рақс кунам. Э, тез тез ке. Ина тира бо лайк монда. Мара намонӣ, намирам, ай лайк сер кунам. Алай ҷун, нимстарои ватанда чӣ гапа, яка Исмоил? Рости гап намедонам, гап назадам ирӯз. Э, Саҳари як бор гап задам. Э, ами ту мухлиси ки бидем, ганҷинаи Африкан. Э, номеро танавис ки хомӯш. Ва алайкум ассалом. Нак, нак, музика намон, ба худо. Намон яки ам. Хе, кисе, хуб. Нагӯям бари. Хи маҳкам мекун мерем. Ҳама чита бар ҷо ба ҷо каран. Ака, ҷобаҷо ши. Яъне ӯ ҳам хеле мемонӣ папути. Чойёро махрам куданашуна ҳама чита ҷамъ кун. Мебоем охир. Кор мекунӣ дига намеям. Майна ба. Ан байда бихон. Ӯ мега ки ман фақат ганҷинаи Африкана дӯст медорам, мега, як хел тоҷик да мега тоза хонда. Хеле гуфта, ка Исмоил. Ман бидунам пишин дора. Ҳамин дар бораи ки гап зашавӣ? Ганҷинаи Африкан смета чӣ мегӯям? Ина, ина. Қати рухи мехонам. Хеле хеле кара мехонам. Пенҷи қати. Ана. Гармае? Кам хеле хеле хонда. Сахт чиз инсон гап. Ман нагуфта, ман нагуфта. Я девонахона оварди алақосе. Ай, маъруф қасамӣ мегӯям. Питер да, бале, да Питерм, Э, бародар. бема ҳеч чӣ кайра. Суратҳои ачкиёта нишон дед, дори дарё да бинанд ту кӣ будӣ. Ина я дев. Ана бо мега. Ҳамин номерои ма дад навес, ман Мани созум, мани созум ҳаёт нависта. Ғолиб Ҷураев, салом, ака. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Да Муллодавлат сахт монанди устод май. Муллодавлат, Муллодавлат бачаи ама май. Гап задӣ, гап задӣ. Устод май. Чӣ мемона ҷанг кардеси, ҷон? Синфи даже мактаб намехондум, ай пеши Муллодавлат дарс мегирифтам. Дидем, бародари азиз. Ака Исмоил, Питеравем, қурутови қурутовхӯрӣ ҷои хобам аст. Ҳасми мо аз Москва мерем. Биёй, гостиница пурраям территория монда. Мегирем. Шумо да ганда Мухлисо дар мезеба Москва накашем. қуртовхӯрӣ мегам. Масалан, ака, шумо да ганда мезеба накашем. Ҷома камтар майда ёли гумай Тоҷикистон як ҷоми калонтар. Ака, Тоҷикистон рафтан шаҳри инҷа меф Э, кушен эфиртона, мо ховро бин. Э, муҳайё, ман тра гардонем ра хор. Бумрмуд муҳайё. Добрый, салом. Добрый парень, салом. Ва алайкум ассалом. Ами гапҳои баҷора бачаҳоро нахон. Окей, окей. Чо ман ҳамаро хондесем, аяла? Красавчик шудем, саломат бошӣ. Я рӯза ҳайвонам қахорате дорад, ки унум видеои ту карди ку, видеои ба телефони ту съёмка кардем ку, унуму видеода ҳоҷи банка гав задагим ку, ам қақорате кардам, ки дам комментарио. Чиро ё банка? Ҳоҷи банка я ҳайвон дум буромада, ман мега, ки чи қошота чинди, чи мега. Сабай, Аминҷон. Лабака. Номеро чӣ шуд, номерои кира? Алло. О, Аминҷон. Я звачка тема. Надорам. Ту надори звачка? Алло. Давай, ҷои нимноя звачка. Дайнам поён. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва Чӣ ба? раҳматуллоҳ. Ма бирам ба сари бор, бирам озӣ. Эй дил, ту чаро худат, Исмоил, дар ватан будаи беёди ватан беватан аст. Ана. Ҳар ғарибе ки кунад ёди ватан, дар ватан аст. Чӣ ёди ватан мекунӣ дар ватани? Ман самарқандии бемайхонаям, ин Самарқанд гаштааст афсонаям. Эй дилу ҷонам Самарқанд, оҳ, дилу ҷонам Бухоро, Тоҷикистонам Самарқанд, Тоҷикистонам Бухоро. Либоси миллӣ мезебата, шеринар. На самом деле либоси миллӣ мезеба, нигоҳи ба худо, чизои худмон бо яке тоқи майдай да сари ман ё мӯи сари ман беҳад баланди баччага. Сарат калон. Майли, шака, худо нигоҳ. Ай, шогирд. Ламгуди. Айли шогирдро битавза шуда гардем. Шоира, шоир нестиму, камкам ошиқи шеърам. Шоир нестам. Шура, ака Исмоил. Як хези як. Бура, давлат. Ҳамин рӯз ҳамин қишдага наличи, а наличи ҳамин қишдага наличи ҳамин қишдага. 1000 сомон карта да парту файда намешуд. Мара ҷомам чӣ, ма рафтем, ака, ман балатар. Напуши ё табо. Банум яллах намедонам, пуш мерам. Куҷо мерӣ? Та берун. Э, ну э, пушрав. Не, ама Биё, ман оли ҳамҷа мешинам, ҳамҷа. Мардак эфир кадеса, ту чӣ? Ҳамҷа мешинӣ? О, эфир дамоз мерем. Ра, биё шумо, ман ҳамиҷон ба як ҷой мебирем, мерем, ра. Иҷада, уҷада ё ҳамиҷа? Ҳамиҷам, ҳамиҷам, ҳамиҷам. Ма культура. Шеър бигзор ошиқии шумо бошад. Шеър бигзор ошиқи шумо бошад. Ҳамин хазорат кардам, ки чизора мекунӣ охи ҳаёт, ман надорам, ту мардаки, занаки, охи ман акиҷо. Чӣ дорӣ? Чӣ Нигоҳ. гуфтеси? Ҷунадло камаз қати совяз дор, совяз. Связь дорӣ? Бале, дорум. Ту ҳамхизмат ме? Саломат алейк, акаҷон, привет передавай айнами Зуҳро. Салом алейкум ба апаи Зуҳро, зинда бошӣ. Желани клиент салом гуфтеса, салом гуфтеса. Занат мефура? Ай мур мега. Хайрав, зан гир, чӣ ин қадову дастгоҳ аз пулат мераса, зан да намераса. Тоқи да гап не, зинда бошӣ. Ба эфиру мебарда ба худо. Чироз мегум, аз ин давлат. Бугу, барои миштана мо зан мегирем. Ба гирен, не, зан мегирем, гирен. Ба кадом рӯза шеф шудаги зан темуро? Мо та Исмоил қумба. Мардак бори ами ами ман чира фаҳмидам на дар ами ҳаёт. Чор та қултобхонаи кага. Рост мега. Дар ами ҳаёт, мардак бори, ами як чира фаҳмидам: ами бача, ба худо, ами 18 сола шуд ку, бояд занаш дид. Бача охи. Ҳами умуман да ами як хелуш кӯдаканака мегиранд, 2 рӯз пас ҷавоб метиҳанд. Фарзандат, мардак бори, 18 сола. Агар э тарбияи дуруст дода бошиша. Фарзанда ози ҷудо тарбияи дуруст, ай мобайни 100 кас панҷта ба ақле 95-та говай, валло, ба худо, панякашон бисту чанд солан кӯдакия. Ба ина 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 зан буди местақати яшав қашқоранги мугамо мекунам, ти чӣ ба мара мехари, мега. Гӯш ки, як гапат мегӯм, мардак бори, як гапай гӯш кудаис. Мардак бори, ҳамин беақлш ку, сиҳ дадрои беақла. Барои ҳамин 18-солагишта зан додам дар кураш. Хеле чанда гирифти ха? Ман дер зангир, ман барвақти зангир будуму. Не, ба худо, гӯш ку, ман, мардак бори, э бача. Мана қаҳрам кардеса, просто хеле дер гирифта бумурам. Назан, э нак, ба худо, телефон эфир мурдеса. Подписчикони азиз, шумо чӣ гуфтанед дар мазаку? Подписчико чӣ? Чӣ гуфтан? Ман гап ма гап занам, ту назан дар исто. Эфир медонӣ? Ҳами гови. Гӯш ку, мардак бори, гӯш ку, ҳами э хубӣ ба барвақти зан гирифтан медонӣ да чи? Хубӣ ба барвақти зан гирифтан ҳам нафса мекушӣ, ҳам айраҳи бад мегардӣ, дигимаш ҳам ба худо тез Худованд фарзандат як. Агар ҳами Худованд тез фарзанддор кунад, соҳиби фарзандат кунад ку, ҳами чилда медрои, фарзандод аллакай дастгир тан дастёр. Намеомӯзӣ. Хезира ба биёй, ман инҷо мерам, ман қити подписчиком ба ҳазр чахчах кунам. Ҷои оромӣ. Оромӣ, беташвиш, суҳбати хушрӯ. Хеле оромӣ десем шабги ё барнома. Барзаго бинда, ба худо, дастзана ки сари ман задаси. Рав, як чой дам ку, барав. Нея. Як чой дам ку, ба худо, барав. О, бихӯр, адреналин бихӯр, ту чой сара хона ку. Як чой темам. Ба гуфтанием, ту чӣ хел одами ахмақ буда, тарбия дорӣ ту ё не? Барои чӣ Али Алиев чӣ гап гуфтам? Як зан дора бо ака, привет передавай. Гуфтанием, ту чӣ хел одами ахмақ буда, тарбия дорӣ ту ё не? Чӣ чӣ чо кардам, Али? Ай, ман чӣ кортон кардам? Иқа темаҳои безеб менен. Тура намегум, ака. Равхати магазин равед, давида биёй. Мерам, хом мешам, ҳанӯз хом буд. Шери нар, биё, дар шаҳри Сочи, район Адлер, амитари қурутобхона намераса, якта бикушо. Пул дар кора, охи, пул барои қурутобхона кушодан пул дар кора, пул айки ҷо? Вақте қурутобхона кушо гуфта, хехта қанату та тик биги, хиранги мугам бо гӯи дулула. Мегири ё не? Не, намегирам. Иқа ами хел да саб нарас, як гап як бор маъне дора, охи. Ами шӯхирам як бор маъне дора, чанд бор шуд, бемаъне мешавад. Бобо Исмоил, сози хуби? Алҳамдулилло, хуб, раҳмат. Я ногом номи дига набуд, фамилияи дига набуд? Евреевич афки фамилияро намон. Аллоҳ хор кунад ами евреёро. Яхе мусулмон ба худо қасам, залатоя. Ягон еврей. Дӯсти мусулмон намешавад. Ба худо қатъи мо зиндагӣ мекард, мегуфт ки есть да нация гуфт, нация гуфт. Рӯшона сиёҳ мекунанд ва рӯшона сиёҳ мекунанд. Ба худо қатъи мо мехез ку хомӯш ҳеҷ чиза чӣ мешавад. Ҳадиси пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ки ай ҳами евре ғайри дин мақсад худдорӣ кунед, дӯст нашен ҳамроҳшон, фаҳмидӣ? Ова туй мегзарем, дилсофак. Бале, бале, туй мегзаронем. Ту шуку, ман худам баъди саршӯёнам мехонам. Саршӯёни галарусе гитарта нагирифти, я бихонӣ барои мухлисот? Бисёр ба худо эзмагӣ бад дорӣ. Хай бихон охи, мухлисо. Мардак бори ами. Ан бихон абай. Ина ҳо меган, дидӣ? Телефоно пештар биёрам. Пешхатшон гавзам, овозати нараса шума. Майлиш, хай, ака, нафоридам. Зинда бошӣ. Ман рост хона мерам, ман ау калитора. Да ҳаму кисама. Ака, чандта фарзанд дорӣ? Як фарзанд дорам. Якта фарзанд дорам. Акаҷон, тӯй мегзарем, тӯй ё не? Бале, мегзаронем, тӯй мегзаронем, биёед. Ҳам ҷои занона дорем, ҳам ҷои мардона. Дига намеом эфиртон, хита ганда xx ганда нагирифтам, ки ганда нагирифтам, лекин ҳаёт охи ман намекунам хеле зан, нияти зангирирам надорум озӣ. Баъд зангирам нестам. Баъд агар зангирам шавам, бехафагӣ ман интернет зан намегирам. Майли, майли. Майли, охи, э зунук тагир, охи, ами як бор гапа гуфти, тамом, охи, аку. Майли, мегирам, мебарам, гуфтум. Бар надора ҳечи, ҳавая пуш рав, мегирам, мебиёрам, гуфтум. Э. Чанд нафара чойхона, акаҷон? Общий 90 одам да ҷо ҳастай, 80 90 одам да ба яшан ҷо ҳастай. И чойхона охи ресторан нест, лекин агар ягон тӯи майдаак, ягон маъраки майдаак боша, мегузаронем. Оши наҳор мегузаронем. Мангали рӯи туро бӯй мекашам, қомати дилҷӯи туро бӯ мекашам. Тоқита ягон клуб падар кард. И тоқи ҳами шогирд ман. Тоқи ҳами шогирд ман. Ман мондум. Баъд артист овардан мумкин ай? О, ҳаста. Ман ба гули рӯи ту. Ҷои мо ҷои калони бад нестай, дилсофона. Хеле гӯи калон боша, хеле нестай. Пловхаус мон, и ҷои боломон. Короче, якум этаж ай, дуюм подвал. Подвал аю якум этаж. Подвалаш қурутобхона ай, ами чойхона тоҷикона ай, ами гуфтию гапо чӣ? Ана ӯ пловхаус мона дар видеотон дида, дар видео дидагиен ку. Э, ҳамо дари берина маҳкам ку, Давлатҷон. Хунуки бачи. Ака, илтимос. Зан чӣ? Баъд артист мешава, мешава, дилсофка. Мешава. Акаҷон, илтимос, зан нагир. Ҳамаи зан я занай. То баса шукрона кунем. Ҳеҷ вақт қудрат ба тавоноӣ бояд дута, сета, чорта гирӣ. Апаи ҳаёт, хафа наша, неки ита накунен, ай бай. Як ҳафта шуд ман медурам, гапи шумо фақат ҳамин. Мара мегирӣ ё не? Мо не гуфт, чӣ ҳар рӯз мепурсиш? Рост мега, ини Али Алиев рост мега. Сухан як бор маъне дора, як бор. Ҳамин шӯхирам ку як бор, як бор да хандат мегира. Дуюм бор, сеюм борда дига агар ханда тамгира, ранги ӯ хандае ки аввал шудагиай, ӯ хеле хандаи қазиқи ба меҳр намешава, правильно? Ҳами ҳами гапи ҳами ҳаётам як бор гуфтӣ, ҷавобша додум, тамом. Ҷо дам ба дам менависонӣ ё ки ини ба мисли ҳами апа борӣ бо бисёр одамо ҳастан менависонанд. Нархш чанд сумай просто занакода. Суҳбат мекунем, договор мекунем, мебинем ай наздик ҳамаша мебиёин, гав мезанем, чӣ авқото мегирен, мақсад чӣ авқото карданин, тоқа агар ош боша бо рӯи столотона накриват кардан вай хай договор дор охи. Ҳамаша мегавзанон мекунем, пултоно метиҳем, мезанем, мерем. Ака Исмоил сари чор буқачаш мекунам, бас накуна. Дар гулистон як гули бехор мехоҳад дилам. Хоб, акаҷон, ҳамаша айхитон мекунед. Ҳамаша айхитон мекунед. Майли, шайхитмон мекунем, биёин равзанон мекунем. Мӯи сар май хеле диден, нагем бо мӯи сар чиз кина. Ин мӯи сари ман иними хела, ина нигоҳ куда, сини поён мекунам ша, ҳа? Ин мӯи сари ман ҳами модарзод ҳами хела мӯи сари ман. Сини поён кунам ша, иними қа поён меша. Яке сини боло им хе я даст меним хе кунам, мехезам, медам мера боло им хе места. Ин хелам кунам, ин хе мера, на нигоҳ кун. Яъне ма меша ихе. Бо айси ихе кунам, бо ихе меша. Ман да шонарам дар кор нест бисёри. Ихе мемни места бо ихе. Исмоил салом. Ва алейкум вассалом ва раҳматуллоҳи. 100% аяка зинда бошен. Модар ғани и акаис и ака на сам дели нурони ай. Кадоми дина ба бина ба фикрам хуш мекунанша духтаро. Изо кашидиме. Ай ба намедонем мана изо мети. Ака таваллуди шумо чанда? Пир шидам 93. Толиб Ҷураев 93, 93. Хоб. Модар ҳаме ҷону танам шуғли нафас кашиданам. Ака ёш буден ҳолику? Ёшум охи неке пир метавон. Аз самом деле пир метавон, зиндагӣ пирмон кара. Зиндагӣ оинаро муҳтоҷи хокистар кунад. Бобои Исмоил и духтаро як чӣ мекофтиянтада? Бале мекофтанд. Ту ҳоли рамбедорӣ? Ман дар қурутобхонааш дидамаш, акама инсони машааллоҳ ай, ҳурматӣ ай, аллоҳ айда. О! Желаю вам удачи, счастья, счастливый пути. Добро пожаловать. Дверь закрывайте, пожалуйста, за собой. Мусор убирайте. Бузбалаен ма фикр кардам, ай ма калоне. Не, рости гап 93 таваллудум. 1993. Мангли рӯи туро бу мекашам. Қомати хамгаштаи. Чанд қа пас Тоҷикистон меоен ака? Насиб карда бошад, ягон моҳ пас мерам Тоҷикистон. Зиқ шудам, бовар кун. Ҳам зиқ шудам, ҳам бовар кун, ҳами бисёри баъд Россияда дига истода намефурамам. Солу чия ака? Солу мурғ. Солу мурғ ай. Ака ҳаёта я Я пописа кардам, нобуд шуд. Хайрият, рафт. Аймад Заргуша. Ман рости гап намефаҳмам хеле солшуморира. Лекин ман қатъи 92 хондагиам. Механдара. Мурғ гуфтум, анас механди. Сол май мурғ, худ мурғ нестам. Ака, дар Тоҷикистон? Не, не, дар шаҳри Санкт Петербургу. Янга дар Тоҷикистон, ака? Ҳа, Янга о. Ягон бор Россия оварагӣ нестам оилама. Нурия Ҷабборова, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ое. Дилсӯз модарам. Ман ҳамин любой байда як хатша медонам. Давомаш чӣ буда ки? Дилсӯз модарам ганҷи ягоная. Ака, чӯа хоб не? Охи эфир дам, ки хеле шуд эфир дам, хеле шуд эфир да. Қатъи ними бародарот чақчақ дорем, оста одаморам кам шудесиян. Мардума ховуш бурдесай, баъзеш хов рафтистаю, баъзе шиштай мана гӯш кардестаю. Ним хеле. Э, Дилсофака, я чӣ тема кари, як хай чизе мекунӣ, бира пеш маслиҳат кун. Иқа гапе ту мегӯй, ҳоли тӯй гузаронда будӣ. Ака, ҳамун қурутҳои ваъдагита надидем. Биё бинохи ай пеш, брат. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ дана меорем диангара? Хай, ака, баъд мушкилиҳои зиндагиҳо қатъи ахи. Масъалаҳои шахсӣ да савол натеҳен, Дилсофак. Дилсофак, ягон саволҳои чӣ гап занед, оилавӣ да хуш нашем, ака. Чӣ дар кор ай бори оила гап задан? Модар ҳама ҷону танам, шуғли нафас кашиданам. Бале, мекунам, бо кашки мекунам, ба гачинра доставка. Модарам дар Тоҷикистон тоқай охи. Очам дар хонам, ҳамун хонаи падарим да ман худам зиндагӣ мекунам. Очам қати худмай. Очамай, оиламай, духтарчамай, худам. Ман ки оилама Россия берум, очам тоқай. А очама мегӯм, хе биё Россия, намебиёяд. Акаҷон, сарбаланду хонаобод бошед, зинда бошед. Модара ёд кардӣ. Ҳам модара, ҳам оилара, ҳам ватана, ҳамаша. Салом, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака Исмоил, Приморский да квартира дар кор дорӣ? Ягон адрес? Не, рости гап, ягон адрес надорам квартира. Квартира надорам, ягон шинос. Хоб. Ака, сози тенҷӣ меша, алҳамдулилло, фара фасад меша, раҳмат. Ака, хов дорӣ? Камкам ховм гирифт. Далер, камкам ховм бурдеста. Модар фаришта буду, вале болу пар надошт. Шояд ки доштам, худ хабар надошт. Модар фаришта буду, вале қурутова тоқа хурди, ховуд мегирад. Қурутов нахӯрдам, манту хӯрдум. Алло нигаҳбонтон, шабои раҳмонӣ. Аллоҳ нигаҳбонад. Али рафтӣ, панот ба Худо. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Коро нағзан иншааллоҳ. Эшон алҳамдулилло меша. Меша майда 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 рафтаист. Ма Самара даюм ҷои кор тайёр дилпурӣ ҳастай бирам санг. Рости гап надорум ҷои корам озӣ. Ҷои корам и кафе дам, кафеи бизнесам ку. Шабо ҳамеш ба майхона мирам. Ака мара як занак фиреб кард. Ҳамуна ютуб сураташа монид ака. Тоҷик ва ё занак масъалаи квота гирон метиҳам гуфта фиреб кард. 5 каса ака. Дар кадом шаҳр фиреб карда ино? Исмоил билет арзон меша ё не ба наздикӣ? Ай тарафи Россия шидаги аллакай арзон шудест. Акаҷон, Парвардигор барори корот бита эшон. Саломат бошед. Мардуме ки барои билет пурсидестем, билет арзон шуда ай тарафи не ки ай тарафи Тоҷикистон қимат шуда. Оренбург, ваҳ, Оренбург. Ман дар хати Санкт Петербургум. Читариш кинем узанакаба. Бародаро, Аллоҳ ёру мададгортон. Ховм гирифт мардагули. Ин хешиштем ховм бурдесай дига. Паноҳактон ба Худо бо иншааллоҳ кӯшиш мекунам пагоҳ ё ки пагоҳи дига эфир мекунам. Бо медурем иним хе чақчақ мекунем, суҳбат мекунем. Бо иним хе эфири дӯстона, эфири тоҷикона. Паноҳактон ба Аллоҳи нозанин. 28 нафаре ки дар ҳамин ҷоен ҳаматона Аллоҳ нигаҳбон. Хобои хуш, зинда бошен. Ака номеротона те +7 952 225 69 33. 2 нафар кӯдаки 6 сола, як одам, як чанд сум мешавад? Як чӣ? 2 нафар кӯдаки 6 сола, як одам. Э ака киҷо мере? Ман наомадам. Мухаммар 01 теҷа тир наомада бошӣ моро хобмон гирифт. Буроем ака. Даҳ дер омадӣ, дер. Мо хеле суҳбат дорем. Паноҳтон ба Аллоҳи нозанин. Ман ҷура мекушам эфира. Мерам ака, хоб мерам ҷура. Паноҳактон ба Аллоҳ. Як одами калон ту кӯдак. Давлатов Далер, Давлатов Далер дар WhatsApp нависон барои билет. WhatsApp да иншааллоҳ ки гав мезанем. Э ака шӯхӣ менам. Зинда боше брат. Хобои нағз ҳаматонда. Алҳамдулиллоҳ ҷони созай корон. Хуб гап нест ака, шабои нағз. Зинда боше ҳаматонда.